ягон идея қати ягон бизнес дигар месозем не обязательно ҳаматон давал бирис амҷа биёин то кама сабаби надоштани маблағ пропускат кардем ха иншалло ният кардем ки кубо бибинем дар оянда мехоҳем кор кунем гулофи броин беҳтарин насиб боша мегем ки да вайлберис бураем курси бепули мо дастойни буд безе буд не дастойни буд ама амро пурсидистам талақафм кардӣ бори якум омадистам шуморо дар вайлберис тамошо мекунам вақте мохушае ки шумо меҳнат мекунед пеш меравӣ пешравӣ шумо да орзу дорам насиб боша хидмам ҳамин кор да сар карданем кори сиёҳ буроитон уфта ҳай кунам ҳама бовариш не вай намешад ин намешад вай намешад бо мери як қадар пул сарф мекунию ҳичи результат намешад ман гуфтам ман ҳамин сину солам ки чиз аке саид муртазои дидам илҳом гирифтам ман гуфтам ман мерам ҳамин чиза доказа мекунам ҳаматба мо курс барои модарот ташкил мекунем дар оянда уорам дар хона 6 рӯз мо 50-60 то 70,000 спокойно кор мекунам чо савдои хуб дора пакетош ҳамин хел пакетои ғавз гирифтагӣ аку бихезин марҳамат гузарин як пиёлаи чой гирем уверенность дар худшон надоранд барои анамо одамо ман мегум ҳар кадомеш ки кӯшиш кард меҳнат кард ҳозир барошидаш оиш цех дора оиш дар дигар соҳаи ҳар соҳода кор кардистан дар гурӯҳи кор мекардам имрӯз мана результатҳо чӣ хеле ки хестем якдигарро шинос кардем ҳам хестам ҳам дастон ларзида стиқбол ларзида хона шинос карда будем ин результати мақсад 3 моҳаи май ин ҳамин анами алабум скул оянда шумо мебинед ки чӣ хел боло мерава иншалло ҳозир медонед ки дар вайлберис 10,000 рубл шудагӣ аст ҳар як коре ки шумо мекунед кураторҳо онҳоро проверка мекунанд ва мегӯянд ки дар куҷо шумо хато кардед дар куҷо хато накардед мебарад дар вайлберис меспора худ фақат ҳамин ноутбук дар кора ки реклама бикунӣ нарх бимонӣ ин натиҷаҳои шогирдои моай баъд сертификат метиҳем баъди тамомшавии курс обязательно тест қатӣ магазинмона ҳуй карда дарсҳоро мехонем дарси якум иҷа буд рои ки боро интихоб ку ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ дӯстони азиз бародарону хоҳарон умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед дӯстони азиз вохӯрие ки рӯзи 20 январ дар Москав гузашт ва дар он рӯз зиёда аз 300 нафар муҳоҷири тоҷик иштирок доштанд хело суҳбатҳо гарм рафт бовар кунед аз соати 12 рӯз мо сар кардем дар омадану ису соати 1 сар кардем қариб то соати 9 шаб давом кард бисёр масъалаҳо буд бисёр суҳбатҳо буд ман ҷоҳои нағзашро гирифта монтаж кардастем ҳол дар ин ҷо қариб 2 соат зиёдтар шудагӣ аст дӯстони азиз бо диққат бо сабр то ба охир тамошо кунед бисёр чизое аст ки шояд дар аввалаш ба шумо маъқул намешуд вале дар мубайни дар охир бисёр суҳбатҳои хуб гузашт ҳатман навро тамошо кунед ва фикрҳои худро оиди ҳамин гуна чорабиниҳои мо дар комментарияҳо ҳатман бинависед бисёр комментарияҳои шумо барои мо лозим аст мехонем мебинем ҷавоб медиҳем ва ҳамчунин наворо ба ёру рафиқони худ равон кунед шояд онҳо низ аз ин чиз бехабаранд ва благодаря шумо огаҳ мешаванд зиндагии худро тағйир медиҳанд чӣ хеле мебинед вақте ки мо камтар суҳбатҳоро гарм мекунем ва 1 соат 2 соат мегузарад бачаҳоро мо ҳамаро иҷозат медиҳем ки хеста як печенье чой кофе хӯрда ки коф брейк мегӯянд ва дар ин ҳолат ба якдигар ошно мешаванд ҳамсӯҳбат мешаванд пеш аз ин ҳар як кас микрофонро гирифта худро шинос мекунад чӣ кора аст чӣ дорад чӣ мефурӯшад чӣ мехоҳад бихарад киро мекобад ва пас аз хеста коф брейк кардан онҳо назди якдигар меоянд бо якдигар шинос мешаванд контактҳои якдигарро мегиранд чӣ хеле ки дар видеои пештар гуфта будам Москва ёки Россия хело калон аст 1 миллион муҳоҷир зиёд аст миёни инҳо шумо наметавонед ки ҳамфикри худро биёбед танҳо ин ҷо ягона ҷое аст ки мисли шумоҳо ҷамъ мешавад ва бизнесменҳо ё ин ки бизнес мекардагиҳо дар оянда ва ин ҷо шумо худро меёбед якдигарро меёбед ҳамфикри худро меёбед наворо тамошо кунед ҳарчанд ки дар ин ҷо набудед вале баҳраашро чирезамин экран ҳам мегиред бисёр ҳолатҳои нағзашро барои шумо ҷудо карда монтаж карда мондем боқи худованд нигаҳбонатон дӯстони азиз
наворро ҳамакаса то охир тамошо мекунем. Беҳтарин навор аст. Микрофонро метем якта ҳамин хирият қати рафтан мегира, одамо хушон шинос мекунанд, ма ки ҳастам, айда ҳастам, чӣ кор мебиёя, ё ин ки ай кадом сол дар Россия ҳастам, чӣ ниятҳо дорум, чӣ мақсадҳо дорум, чӣ проектҳо дорум. Может бит ҳеҷ чӣ нест, просто як проект дори дар сарут, се одами дига ҳам проект ихта дора. Во мехӯрен, се кас қати як сара се сар хубай меган. Ягон идея қати ягон бизнес дига месозем, не обязательно ҳаматон дар Wildberries ҳамҷа биёин. ин як сабаб мешавад ки шумо чанд кас шинос мешавед ба дигартон қати. Бовар кунед, ичра баъди дертар ба мефаҳмин. Ай 2019 ма кора кардестам, я одамоеро мешиносам благодаря тренингои мо уже цех сохтан, мошин ремонт мекунанд, подъёмни, подъисусу харидан, чойхона сохтан. Уже чанд сол шид. Уже я дар сини Москва, дар сини Москва буд хестан пеши дигари шумо зиндагӣ кардесиян, уже ҷура ва рафиқ зиндагӣ ва кор ҳамаашон наҷоя шид. Это очень хорошо, алхамдулилlah. Мо сабаб мешем, хирсан мешам барам. Ана микрофонро мегирем, просто дар бораи худмон 4 калима гап мезанем. Мақсад нест ки шумо биёин, ма фақат баг амида гӯши ҳама пур кардан гирем гапҳои худмани. Биёин якдигарро қати шинос шавен. Мақсади мо чие? Якдигарро қати шинос шавен. Баъди ҳар якшанбе во мехӯрем дар ягон ҷои дига, баъди мерем дар ягон ҷойгон проектҳои дига бизнес мекунем. Вақти ами коф брейк сар мешавад, мо аз 30-40 минут вақт метием. қатъияти дигар шинос шавен, контактҳои дигарро бигирен. Иҷа ҳар як автовик аст, иҷа ҳар як чойхонадор аст, иҷа ҳар як бизнесмен аст. Валейкум салом. Иҷа беҳтарин одамо ҷамъ шудагиай. Хоб, иншаллоҳ. Сар мекунем, уже зал хариб пур шид. Я инҷа сарш мекунем хай. Ассалому алайкум бародари азиз. Кам баланд гап занем беҳтар мешавад. Номан Шамсӣ, аз соли 2016 дар Россия кор мекунем. Ман потоку 4 и 5 хондагимам. Ҳозир аста се худрумо кушодагим. Бародаре ки сфераи ту кор мекунанд, метавонем ҳамкорӣ карда. Молодец, надидам уже якумш сар шид. Ин марлак цех дора, тюл медуза. Ина марҳамат, ина чанд кас ҳозир пешаи модам мебиёяд вақти вай сар мешавад, коф брейк сар мешавад. Анам хел чӣ ҳунар дорӣ гап зан? Ассалому алейкум бародаро, ман Азизхон Хуршидович ва Муинов духтур как було уже муаррифӣ кардан. Ғайр аз духтури ҳама бо камтар дигар корҳое ки ба бизнес алоқ дорад сар кор дорем. Баъде ки имконат шуд, савол ягон чӣ хизмат бошад, марҳамат гап мезанем. Машаллоҳ, беҳтарин ака. Хушомадед. Салому алейкум, Ҳасан Самадов. Бори якум омадагим. Бар вақт мехостам ки қад шумоҳо бихӯрам, ки вохӯриҳо дар иштирок кунам. Ду потока ма аз сабаби надоштани маблағ пропускат кардам. Хай иншаллоҳ ният кардем ки кубо бибинем. Дар оянда мехоҳем кор кунем як рӯи хубтара. Беҳтарин бародар, беҳтарин. Салому алейкум бародаро, ман Ҷавоҳир. Уже моҳи панҷума ки ман дар Москва қарор дорум, якум бора дар инҷа иштирок мекунем, иншаллоҳ насиб бизнес сар кардам. Беҳтарин. Россия чандум бора меоӣ? Якум бора. Машаллоҳ. Иҷа ҳастан чиқадр ки дидестем бачаҳое омадагиянд ки ягон камбуд надоранд. Корашон Армания рафтаистай. Вале меоянд ай пеши як бор мебинанд кор маъқулшон мешавад. Агар ки худш вақт ҷудо кардаам натона, нафаре ҳаста ки студентай, бачаи ёшай, компютера зуд мефаҳма, лекин пул надора, гражданство надора ки вақтчаи пе бикушоя. Севолиш савод дора, фаҳмиши компютериш зурай. Иҷа бисёр бачаҳо ҳастанд, чойхона дора, строй устод, бизнес дора, пул дора, ранги якай хон врачай допустим, пул доранд, лекин вақт надоранд барои ира бухонанд, дар болои компютер бишинанд, кор кунанд. Барои ин анами менеҷерро мегирен, қайтон партнёр мешаванд. Пулаи шумо, ипаи шумо, ҳунараи одам, қатишон определённый процент доля қати маслиҳат мекунен, партнёр мешен ва дополнительный даромади шумо мешавад. Мисолан бародаро метавонанд ки хушон вақт ҷудо накунанд, агар як менеҷерро биранд, қатишон коршон пеш рафтан бигирен иншаллоҳ. Салому алейкум. Ай 2010 ҳамҷа кор кардем ҳам Россияда. Гулов Иброим. Беҳтарин бародар. Насиб боша мегем ки дар Wildberries бураем. Насиб иншаллоҳ. Ассалому алейкум ҳамшаҳрҳо. Баландтар ман Иброҳим дар Wildberries тӯли 6 моҳ шуд савдо мекунам ва униформа. Шумо самавчка?
самоучки. Ва дарсуро дар Telegram тамошо кардагим. Бесплатно. Дарсуро бесплатно. Беҳтарин. Нормальный буд? Хай каму будио ҳаст. Чӣ камбудӣ дошта? Бигӯ беҳтар мешавад. Камбудио ҳамин ки дар Одежда бисёр мо медонем ки размерҳои ҳастанд. Не, курса гуфтестам. Курси бепули мо дастойни буд, безе буд, чӣ буд? Дастойни буд. Ама амро пурсидистам. Талқафм кардӣ. Шодона видя, чора талқа шид. Курсҳои платни ҳаста, бачаҳо 5-6 ролик зода мепартоянд. Баъд PDF форматро метиҳам, мегӯям инро бхон. Медуред руи PDF скриншотаи хали стрелка ҷабудро ба ҷабудро. И бечора 28 дарс када монда буд. Тамоми майда чайда лозим нолозима видео мекунад. Я семья мешин, Telegram канал дашт, муран я семья мешин. Пато ки якум то ҳозир раваян. Даам Telegram ҳастан, ай соли гузаштаги, як ним сол шид. То ҳозир ягум кас ягум чизи нав мефаҳма, ягум кас ягум чизи нав ёд мегира. Даже ай мавзӯи берун даже ки дар Санкт-Петербурга як коғази мара браво бигирам мегӯяд, дар группа уже одам ҳастан, мерам коша буд бекана уже. Як семьяи иборат ай чанд сад нафар. Это хорошо. Дружня бачо. Хоб. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум хабибуллах. Амном ҳазрати пайғамбар. Ҳабиби Аллоҳ. Раҳмат. Салавот бар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Бародаро, ман бори якуме омадаистам, шуморо дар Валберес тамошо мекунам. Вақте мо хушае ки шумо меҳнат мекунед, пеш меравӣ, пешравӣ шумо да орзу дорам. Раҳмат. Насиб боша худмам ҳамин кор да сар карданем. Беҳтарин. Падар Аллоҳ муваффақ бигардона. Дар вохири гузаштагӣ мо мисли шумо як бародари дигамон ки ҳами хеле синнисоншон калона кай Сайди Муртазо ҳамҷа буданд. ҳозир омадагиам пеш даштагӣ. Ранги шумо байн даштагӣ буданд. Хестан хайр ба фикрим интервю тамошо кардед на шумо? Диди на бисёр интервюра? Микрофон надақал. Хуш омадед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарон. Якумур омадам, иншаллоҳ ки омӯхтани Валбереса ният дорем. Ҳамон падар бигем ки сабаб чист, иншаллоҳ тамошош кардем, хеле хурсанд шудем. Хушоб ба ҳол буд, иншаллоҳ шурӯъ кардана, иншаллоҳ оғоз мекунем. Иншаллоҳ. Хуш омадед бародар. Гарнист. Ай Екатеринбург, кати ҳами рафиқмон омадем. Хуш омадед. Таи 1 сол мешавад дар склади Валберес кор мекунам. Насиб иншаллоҳ ки дар Валберес мегоем корро сар кунем. Яъне шумо якам дар Валберес дар складаш кор карда, кухнира айдирунаш дида ба хулоса омадем ки ҳамҷа кор кардан стоите, значит. Салому алейкум. Ва алейкум Ман ассалам. Абдулмуҳит. Шумо 8 сол, 10 сол ҳамҷа ресиба кор мекунам. Ҳар корҳои кардем. Корҳои вазмин кардем. Сину соли мо ба ҳозир аку тур намеомдагӣ шуд. ҳамин ба шумо дидем ютуб. Ният кардем омадем ҳамин Валберес кушоем. ҳар ҳафта мо авлодо ҳамин рӯзи бозор ба пагоҳ бо ошумоҳай. ҳама ки истода будем мафтам ҳама ташвиқ кардам мафтам ҷуртон равитон. ҳамин чизи нав, ин чизи оянда ҳамин бешудагӣ ҳамин инаш такси, инаш стройка, инаш чиз. ҳамин хегар гаштиян. кори сиёҳ бурӯитон уфта ҳай кунам ҳама бовариш не. Вай намешад, ин намешад, вай намешад. Бо мери як қадар пул сарф мекунию, ҳичи результат намешад. Мафтам ман ҳамин сину солам ки чиз аки Сайид Муртазои дидам. илҳом гирифтам, мафтам ман мерам, ҳамин чиза да каза мекунам ҳамат ба. ҳамата гиром мебиём. ҳамон ба абайни ҳамонҳо писарам ҳам гирифтам омдам қати ҳамро. Хуш омадед. як чизи намефаҳмидагӣ ма ҳаминам бо мефаҳмонад. Хуш омадед. иншоаллоҳ ҳам пешравӣ ба. Мисли шумо падарҳо иншоаллоҳ хулам ҳастанд, и беҳад хуб аст. бисёр корҳои кардем то бале ана бародарам бисёриҳо мегӯянд ки вай бошад га столови ҳамин вал охирин ҳозир 3 моҳ 4 моҳи ахир Валберес кор мекунем. Машааллоҳ. Сборщик шуда кор мекунем. Дидим адарум, ҳама чизошо фаҳмидим. қариб ҳама вай таҷрибадорои склади Валберес. Хуш омадед. иншоаллоҳ. Акун як чиз аст тараф ҳамин ки аз тарафи моҳам ҳаракат шумонам падвайӣ накунед то ман рафта унҷо ба як гавз дарам. иншоаллоҳ. мана камтар шефӣ бигирифтам, ман чизе гирифтагиам. наставники хердагиам. Тамом, шодон дар ихтиёри шумо. иншоаллоҳ.
алабум ҳаматон қариб медонен. Алабум чанд сол шуд мо телефон мефурӯшем. Алабум чанд чизо дора. Алабум скулуш кардем, яъне ки школа. Алабум авиакассаш ҳастай. Ягон кас алабум авиакассе моро истифода бурдаги ҳастай, билет харидагиан, ягон кас алабум авиакассе ҳастан бачо маҳадис. Алабум телефоно дорем, алабум авиакасса дорем, алабум бо дига чӣ дорем алабум? Таксопаркш мешава насиб шуда дар хати. Алабум автоперевозка с Кореяи ин мешава. Бохай оянда алабум як платформаи калон мешава ки тамоми направлениёро қатиш таҳти худаш равона кардан мегирад. Wildberries барои тоҷикон яке ай ин чӣ мегӯянд направленияи алабум скулай. Алабум скул дар қати Муҳаммадҷон ҳамҷа ҳастай бародари мо. Да берем бечора ёрдам кисай кор кисай. Программистай, разработчикай нағз мефаҳмам чира. Мо барои фарзандои мо дар Россия камтар вақтшона сарф кунам ба дигар чизои нолозим қати мо дарси компютерӣ ташкил кардаистем. Ай 7 сола то 12 сола отдельно, ай 12 сола боло отдельно. Сар мешава ай простои шагои компютер ёд гирифтан то программа сохтан, сайтсозӣ, разработка, тамоми дигар коро иншаалло. ҳамроҳи Муҳаммадҷон кардаистем. Мо ҳар нафаре ки специалисти кори худшай нағз мефаҳма мегем ки ҳамира ҳунара фақат дар фоидаи худи ту зана фарзандот расходаш накун, биё ҳамира бирорем тамоми мардум да бирорем. Масалан шодон чизоро мефаҳма. Муҳаммадҷон программистай. Ба як хубии худша дора ки бародаро ман ҳар бор мегум кори сиёҳ бугум кори вазнин бугум худам метарсим ки бачаҳо ненавӣ дид накунанд ки бо мо акбатра бои хеле будаем. Не, ҳам чизе ҳаст, хоҷат ба баён нестай. Ман дар хона бошум агар синфи 5-4 мехонам, падари ман агар чӣ корае боша ҳар мегӯяд хона биёй, агар дар ҳамон мавзӯъ гап мезанам. Правилно? Ва ман ғайри ҳамун дига ҳеччира намебинам. Калон мешавам. Мисол бисёри мардако ҳастанд ягонҷа садовни кор мекунанд, мега кори хубай, берун намеброим, лисо ҳарз намеқапанд, кори сабукай омета бачаш синфи 11 тамом мекунад, срочно билетш мехарад, файлш мекунад, бачам садовни кор мега. Я му 70,000 рублей метия бачам ҳамҷада. Ва агар чи дар Москва ҳам боша, дар дигар шаҳрҳо ҳам боша, дар ҳамон хона боша, агар уже бисёри бачаҳоро дидагӣ май синфи 9, 10, 11-ошон қати тағоёш, қати амакиёш, қати падарош мераванд дар стройка, дар баъзе корҳо кор мекунанд, ёрдам мекунанд. Мо мехоҳем ки ҳамон бачаҳо яташ дар ин шаҳра, яташ дар ун шаҳра мутаассифона мактаби тоҷикӣ неста ки якдигарша бидонанд, бубинанд. Мо тавассути ҳамин дарсомон чӣ хеле ки шумо тоҷикои дигартон дар як группаҳо ҳастен гап мезанед мебинед, кӯдакҳо ҳам якдигарша бубинанд. Кӯдакҳо ҳам як группае бошанд, дарсҳои компютериро бихонанд, то мактабро тамом кардана программист, дизайнер, сайтсоз, разработчик, чӣ гуфтем? Ояндаро муаллиш кардан метавонем. Агар дар мо бовар дошта бошен, агар мо дастгирӣ карда битонем, ояндаи миллати тоҷика дар Россия иваз карда мешава. ҳозирангиро дига намешава. Як ҳам намешава бояд программист бихона, як бояд бачаша бихрона. Падар модар бояд сум роӣ куна, пули патент бута, иши уш бута, дига успед намекуна. Леки фарзанди бекора 24 соат фақат бозӣ мекунад дар хона. Правильно? Ай мулти тамошокунӣ безош деган гудакотон. Ма худум қати гудакон ма мебинем ин чиза. Мо ира иваз мекунем. Ай калоно мозур мо намераса. Насли ояндара мо дар ҳамин руи интернет ҳамихи ҷо мекунем ки оксигени любой корхона мешава программист. Любой программист оксигене барои корхона. У нест, нафас нест дар корхона. Бовар кунед дӯстои азиз. Анами алабум скул оянда шумо мебинед ки чӣ хел боло мерава иншаалло. Wildberries барои тоҷикон имрӯз яке ай продуксияи алабум скулай. Марамад презентация Шодомҷон. Потоки шаштум ба чизҳое ки ҳозир мо мегӯем ҳамааш дар потоки шаштум мешавад ва дар ин ҷо фақат основной чизҳои дар корияш гуфтагем, вале ҳар як оиди ҳар як тои ҳамин чандтоги мисол дарс мешавад. Мо дар чанд потоке ки ҳамин 5 потоке гузарондем, оиди компютер дарс набуд ва ҳозир хостем ташкил кунем ҳамин корро ба хотире ки шахсоне ки настам нишаста мегирифтанд веб ё ки дигар тарифро ҳамаашон бисёриашон буданд ки
باری اول کامپیوتر میخرن نمیفهمن که چه کار کردن در کار، چه ابنویت کردن در کار، چه اکسل استفاده کردن در کار. و با همین خاطر ما در این پاتوک ششتممون پیوست کردیم کار کردن با کامپیوتر. ما میآموزیم که چیزهای основной اکسل رو چه استفاده کردن، چه اکسل کار شما رو آسان میکند، چه از دفتر که بسیار نویسان دورتر شویم و بسیارتر با اکسل کار کنیم، یعنی که کارهایمون رو بررسی کنیم سکرشت آسان تست کردن. و اویدی رجیستراسی کردن ای پی نقد میکنیم که چه ای پی شدن در کار، کدام اکوید رو گرفتن در کار، با کجاها مراجعت کردن در کار، اویدی نالوگش، اویدی رجیستراسی کردن در خودی والبرس چه ما پرایویل رجیستراسی کنیم. بسیارها رجیستراسی میکنن وقتی که در حاضر میدونید که در والبرس 10,000 روبل شدگی است. بسیارها مبلغ رو از دیگر کارتاشون میپرتن، از کارتی که رشتون نشد نیست رجیستراسی نمیشود و مبلغشون پروستاک در همون والبرس میموند. اویدی انتخابی مگزین کردن چه ما پرایویل مگزین انتخاب کنیم که هیچ کس به مثل ما نامی مگزین نداشته باشد. و کارهایی که شما میکنید ما با هر یک گروه کوراتور موندگی هستیم، هر یک کاری که شما میکنید کوراتورها اونها رو پروریکا میکنن و میگن که در کجا شما خطا کردید، در کجا خطا نکردید. بسیاری آدمان وقتی که خودشان میآموزند همه دنیاشون رو رجیستراسی میکنن، ابرو دارن ولی مبلغشون نمیگذارد. برای چی؟ برای اون که در وقت رجیستراسی کردن، در وقت آمدن پرداخت است همونجا رو پر نمیکنن دنیاشون رو و مبلغ فقط در والبرس میایستاد. چند وقت میایستاد ولی اونا نمیتونند که همون رو گیرن. ما اویدین هم معلومات میتیم و اویدین جا پلیز نیستیل که گفتگی است. اویدی ای پی شدن، اویدی رستوران شدن چه خیلی شرط نیست که شما از خانه‌تون برآمده مثال در بعضی مثلا ایر وی پی و دیگرش میشود نمیشود در کراسین پاسپورت باشد میتونید که زنگ زنید و برای شما آورده به پول همون چیزهایتون رو دیان دنیهایتون رو کارتا. بعد این میشود اویدی انتخابی توار. در اینجا ما درست انتخاب کردن توار رو برای شما نشان میدیم. اویدی سرویس آنالیتیک هستن از قبل ام پی استات ما یک دیگر ما از همه آنالیتیک بهترینش رو برای شما میگیم و برای شما از هر طریق هر خلاص به پول میدیم همون در وقت درس استفاده میکنید. و اویدی پریبلین توار رو یافتن هم میگیم که چه خیلی ما فیلتر کنیم، چه خیلی از والبرس آنالیز کنیم که توار رو یابیم که با مبلغ مثال دستوپنی بسیار کلینت های میخردگی ویکوپ پرسین ویکوپ بسیار باشد. تا اینکه وقتی که شما زکاس میکنید مثال 10,000 گرم زکاس بسیار است ویکوپ کم است، یعنی زکاس بسیار میشود کلینت ها کمتر میخرن. ما چیکار کنیم؟ کدام توار انتخاب کنیم که همون تواری که میفروشیم زکاس کشید همون رو بسیارتری کلینت های ما خرند. ولی بعد از این اویدی ویبر پاسافشکا میشود. در اینجا ما میگوییم که چه توارهایمون رو کوبیم. مثال هست اویدی صداوات بسیاری و صداوات رو میدونن که در صداوات هست ولی نمیدونن که چه آنلاین از روی پروگرام صداوات در مثال کانتاکت هست از همونجا کلینت خودشون رو یافته فروشنده ها رو توارهاشون رو خرند و در والبرس فروشند و بسیاری برای این کار شده از همون راهی از دیگر شهر باشدم که برای یک روز میآیند صداوات آنالیز میکنن توارهاشون رو میبینن که چند توار هست و گرفته میروند. ما باید توارهمون رو چه اینفوگرافیکش رو کنیم. بسیاری های ما عادت کرده هستیم و هم تو میریم کنکورنت ما که فوتو مونده است همون رو اسکچ میکنیم و در خودمون میمونیم ولی با این راه کار نمیکنند. باید شما از خودتون با استیل خودتون نو همون توار رو مونید تا اینکه زکاسیتون بسیار شود. وقتی که شما همون فوتو رو موندید حاضر بوتای والبرس همش رو میبینید که کدام فوتو در والبرس هست. وقتی که شما کپی رو کرده میمونید اوجه میدونید که همون چیز پفتور ناماده، یعنی که پفتورنی کارتوچکا اوجه هیچ کس اون رو نمیخرد، یعنی که با اون شما نمیتونید که پیش روید. و همه کاری که کردید باز چی میشود؟ کارهای شما رو کوراتور رو پروریکا میکنن و میگن که در کجا شما خطا کردگی هستید، در کجاش خطا کردگی نیستید. بعد از این اویدی سئو خیلی که میدونید اویدی اپلیکیشنی که در هم والبرس میمونیم باید ما بسیار هم جدی اهمیت دهیم. نمیشود که از
конкурентҳоямонро копия карда монем. Чизе ки дар конкурентҳои мо кор мекунад, дар мо ҳамаш кор намекунад. Ба ин хотир мо дар дарс меомӯзем ки чӣ хел калимаҳое ки клиентҳои мо бисёр кофта истодааст, ҳамаи онҳоро ёбем, ҳамаи онҳоро ҷамъ мекунем ва аз ҳар якте аз ҳамон калимаҳое ки ҷамъ кардагӣ ҳастем, сами бисёрашонро дар ҷои номи худи товар мемонем ва мондагиашро бошад аз рӯи грамматика дуруст менависем дар описаниямон, то ин ки закази шумо бисёр шавад. Инҳо хело ҳам роли бисёр мебозад барои закази шуморо бисёр кардан. баъд аз ин мешавад оиди реклама кардан. Рекламаи дохилии худи Wildberries ҳаст, рекламае ки дар худи Wildberries мекунам, шахсоне ки уже кор кардаги ҳастанд медонанд, ва рекламе ҳаст внешне, яъне борои MP-Stats, борои блогерҳо, аз Telegram, аз Instagram, аз ВКонтакте, яъне ки ба ғайр аз худи дохили Wildberries мешавад ки аз через сайтҳои берунӣ мо товарҳоямонро реклама кунем ва оиди инҳо хело дарс бисёр мешавад. Оиди реклама хело дарс бисёр мешавад. Фақат мо номашро омодаги ҳастем, мумкин 10 та зиёд дарс шавад. Пас аз ин мо меомӯзем оиди кор кардан борои FBS, FBS, FBO. FBS ҳамин аст ки ҳамин товарро ман дорам дар дастам. чӣ хеле ки ҳозир мемонам дар продажа, дар ҳоли товар дасти ман нест, ман мисол дар хонам истодагӣ аст, ҳаминро ман аз садка мондам, дар продажа мондам. Шумо метавонед ки харед. Ва ҳаст роҳи FBO. FBO ҳамин аст ки товарҳоятонро шумо пеша ки упаковкаи маркировка карда мебаред дар Wildberries месупоред ва мепурсед ки кадомаш хубтар аст. Хубтараш FBO аст. барои чӣ? Вақте ки шумо FBO кардед, клиент медарояд, ҳамун зонти гӯем, зонти менависад, товари шумо мебарад ки завтра менависад, агар FBO бошад. Агар ки FBS бошад, завтра яъне ки доставка мешавад, пеши хонадо мерасад. бале, бале. Агар ки FBS бошад, товари шумо дар худи шумо ҳаст, Wildberries намедонад ки шумо кай бурда месупоред. Вақте ки шумо бисёр бурда супоридан мегӯед, ҳар рӯз мисол количестве то 10 соата, уже мебинад ки шумо ки тезтар месупоред ва мегӯяд ки завтра ки после завтра. Вале бисёртари вақт вақте ки FBS мекунед шумо, товари шуморо баъд аз 2 рӯз, баъд аз 3 рӯз нишон медиҳад. Клиент медарояд товари шумо баъд аз 2 рӯз, 3 рӯз, а товари клиенти шумо ки FBO кардаги аст, давай нишон медиҳад ки завтра утром ё ки завтра. Яъне ҳама FBO-ро интихоб мекунад ва боз мегӯянд ки ба наздикии Хитой медарояд. Хитой дарояд ҳам дохили Wildberries. закази онҳо мешавад баъди 28 рӯз, 29 рӯз. Вай кате ҳеҷ кас иҷзод намекунад. Бисёриҳо ҳозир аз ҳама оли оянда мешавад. Ҳама сайт маркетплейс кор карда истодааст бо оиди дастсафка кардан. Яъне агар Amazon-ро гирем, Amazon-ро заказ мекунад, саҳар бегоҳӣ меорад. барои он ки клиентҳо закази карданд, сразу гиранд. Ба ин хотир ояндаам оиди товарро дастсафка кардан хело ҳам мисол ҳам маркетплейсҳо ҳаракат карда истодаанд ва оиди ҳамаш мо барои шумо мегӯем. хай ман из шама фаҳмонам дар масъалаи FBO, FBS бор хафокия контракт маълумот ман дополнительный FBS, FBO-ро мо сразу намегем мардума ки шумо дарав FBO кунед, барое ки FBO кардан баъзеҳо FBO мекунанд, бора санҷидагӣ нестанд ки бор насколько ходовой мезани $500 упаковка мекунӣ, $100 мебари дар FBO дасткади Wildberries мезаниш, на ки бор ходовой нест. конкурентҳои ту арзон фурӯшанд, ту аз дур намераса уқа арзон бикунӣ, ҳичка намехараш. дар Wildberries бори ту барои склад вай мехӯра, ҳар моҳа пул хӯрда места хранение мехӯра. FBO амияй ки борта упаковка мекунӣ, мебари мемонӣ дасткади Wildberries, заказ шид, ҳамҷо рафтан мегира. баъд аз анализ кардан. хубиш амияй ки Wildberries бор дар склад шай, дар пеш шай, вай уверенияй дар клиент ира тестар рекомендоват мекунад, чем боре ки дар хонаи тай баъд заказ шидан тини шав мебинӣ ки заказ шид, хона миёӣ мегирӣ, упаковкаш мекунӣ, саҳар мебарӣ дасткад месупориша. уже як қадар вақт тирят кард, оё саҳар барӣ, агар бо пага бегаҳӣ барӣ я қимат вақт мерава. барои ҳамин FBS камтар рекомендоват мекунад Wildberries дар клиентош, чем ай FBO да пеши худша рекламаш мекунад, мега ина бира бигириш, як рӯза мефтим та. хоб наки ҳастан бачаи FBS хачи кор мекардагӣ, ай сабабе ки ҳар вақте заказ мешава тез мебаранд, уже рейтингу баланд шидагӣ. ай Wildberries оро мешиноса ки одамои адекватниан, во время мебаранд,
и хеле одаморам как ФБО чётко и ровно рекомендовачон мекунад. Баъд як чиз дигар ки одамое ки мисол FPS бисёртар мефурӯшанд боё ҳам дар Азо мефурӯшад, ҳам дар маркет, ҳам дар Яндекс, ҳам дар Wildberries. Ба ин хотир ФБО намекунад, фақат заказ ки шуд, яъне ассортимент бисёр дорад, дар кадом сайташ ки заказ шуд дар ҳамон бурдан мегирад. ҳамунҷо, бале. خب تو ایرخای فهمیدیم ما همون لوبای کورا سر کردیم اول با اف بی اس خطی مثال تو سه نمود دیوار میفروشی نگاه میکنی که تاش بیزی باید یه روز ده یا تا دو روز ده سه تا میره لیکن یا نمود دیگهش هر روز 10 تایی برده است شرط نیست هر روز 10 تا بگیری برادی بیورام فروخته است 100 تا برگ مون 10 روز نره پرایل نه فی بی اوش که یعنی فی بی اس نکه یه فول فیلمنت تا بسیاری ممکن بفهمن بعضی‌ها شاید نمیفهمن هیچ کارخانه است и ҳамин корхона ҳаста ки инами бори шумо инами кресла допустим Хитой бор омад Россия омад хоб Москва меояд шумо дар дигар шаҳрҳои шарт нест ки шумо биёин ай Люблино ёки бортон бигирену барен дар хонатон упаковка кунен вақтат намераса ёки мегӯям дар Тоҷикистон ба чӣ хеле мешавад ё ин ки мегӯям дар Туркия дар Англия дар куҷое набошӣ дар улаи Африка ҳам бошӣ агар борот ки омад ай Хитой Россия ёки ай либои бозор омад мо мегирем шумо меорем корхонаи фулфилмент бори шуморо мегира упаковка мекунад ва мебарад дар Wildberries месупора айтани шумо барои ҳар як донаи упаковка шидагиш шумо бояд пул метиҳед масалан фулфилменти ҳамхарӣ мо дорем ва ҳар як бора смотря ай ҳаҷмиш ай майдакиш калониш қим будани упаковкаш пул мегирем иҷа коргар мондагем кори шуморо сабук мекунад ҳар дов худ ай дига област намеоӣ намераи бор дар хона дӯстон скотч намекунӣ бо мошина заказ намекунӣ намебаед дар склади Wildberries намесупориву ҳамира худаш қадам мегирад худ даже хабар намешавад якдуюмаш бори шуморо на качество проверка мекунад мебинам даридаги аста неста шикастагӣ неста чӣ боре ки бошад фулфилмент ана ҳамяе ки кори одаморо осон мекунад ягон вақт як рӯза 500 дона бор мефурӯшӣ он вақт ҳамин як ноутбука мегирӣ мери ягон таи дарахти пальмада удих мекунӣ ай Хитой заказ мекунӣ карго борт ҳам меора Москва фулфилмент дар меора мепартоиша проверкаи товар и кор борт ҳам ҳал мекунад печат мезана ҳамара мебарад дар Wildberries месупора худ фақат ҳамин ноутбук дар кора ки реклама бикунӣ нарх бимонӣ ита кунӣ отзуфҳоро ҷавоб бидӣ агар бо ягон менеҷер бигирӣ и кортам пеш бара ку дига вообще ягон кора мекунӣ фақат пули ҳисоб карда мегардӣ товар с Китая анализ рынка мо як дарс дорем шодон нишон медиҳад чӣ хел рынки Хитоя анализ кунем 1688 ҳастай Таобао ҳастай мисол Алибаба чанд чизо ҳастай ай мада чанд там хали савол шид ки мисол мо дар Китай бора мебинем слишком арзони бадай чихе ай дигаро чихе фарқш кунем ки моро фреб кардест ё ки нормально фурохтестай мо доди шуморо мегем ки мисол бора отзывша нигоҳ кун арзон ай чи отзывш мо мардуми хайрдагӣ чӣ гуфтагиянд чанд та лайк дорад чанд та класс дорад чанд та куплена 100 раз 1000 раз 5000 нигоҳ мекунем ҳамиёра ба мефаҳмем ки агар не зураю безе ҳастай мисол товаре ки $100 тавҷуд $10 пешниҳод кардестай правильно медурои нигоҳ мекунӣ ягон та нафурӯхтай мебинӣ ки ягон та отзыв надорад значи ҳамин рӯз мондай бора ягон фреб мондай самнителния да лучше намехариша баъзе яке мебинанд бетаҷрибаҳо $10 гуфта $2,000 заказ мекунанд ҳамон қатӣ ба хитоиён фреб буш ганда бисёри бадай мо ҳамира анализа нишон метиҳем вибр товара нишон метиҳем баъд помощь при покупке товара ёрдам мекунем ки шумо пула наметавонем гузаронда чихе кунем чихе бихарем роҳҳош ҳастай мо нишон метиҳем ки пула чихе Хитой рӯй кардан дар кор бортон куплен нашава мисол Китай бора харидан дар кор баъд карго чиро меган транспортная компания ки бора ай Хитой то Москваро меора ҳамушам мо ташкил кардагӣ ҳастем дорем бори бачаҳоро овардем упаковка кардем дар фулфилменти худмон акнун шумо дидем ки шодонҷон шумо да гуфта ки мо карточка заполнят мекунем сео продвигат мекунем ипера нишон метиҳем дар магазин чӣ хел регистратсия мешавӣ баъди ҳамин чизоро дидан чӣ хел қиниё дора ёки чӣ хел сабукай барои шумо хулосаи хитано қабул мекунену ин ҷавози мо шумода пешниҳод мекунем нархҳои курса
این نتیجه های شاگردای ما کی مثال دیگه برآمد نمیکنن ایزا میکشن ایره های دوران ما میگم سکرین که پارتو در دوشنبه گشته سر خودش بچه 39 میلیون بودن اپاراتش در دوشنبه گشته سر مثال در دیگه اوبلاست پر شهر نیست بیانی بچهای برودن همش مسکو با همینجا مسکو بودن اونم میبرن اخیرش با هستایی که واپش سکرین نمیکنن پارتو یا گویا که ما میگم پلیوای شخه میشده باشیم هستن بچهای هر خیلی ценность دارن اخیرش پول تا نشانات درآمد تا نشانات کم هر پول تشنه دوست می‌داره که هم خالی گپو هستای اگر نه اپاراتای بچه‌مون گارین خوبه الحمدلله انا دوستای عزیز جای قزیق شما ها ولی بازی اوزی سینا نیست اوزی این قزیق شمجای نگاه کنید دوستای عزیز ما داریم تعریف منیجر تعریف پریمیوم تعریف ویپ تعریف наставник خب تو همینجا را میبینی منیجر میخوندگی درس فولفیلمنت نمیخونن برای که وای منیجره برای وای فولفیلمنت چی در کاره پرایل نه بو میخونه ویبر توار میخونه توار بو میگه ویبر поставщика وای خودش بور نمیزنه که وای دیگه ماگازین دیگه آدم وای ما درس نمیگذاریم давай بعد созвон в неделю یعنی که در یک هفته همون تلگرام کانالای менеджерها отдельно телеграмшон ай вип отдельно айош отдельно мо да дигарош созвон в неделю неҷаста куна созвон в неделю ина ё надоран иёш як бор доран як ҳафтада як бори визов мешава конференсия ҳама гав мезанем ки чӣ камбудӣ дора группавой визов дар телеграм мешада мисол бо дига чӣ надора прямая связь с наставником прямой связь личный номерои мардак хати и дига наставником хати ягон кас надора кроме наставничества баъд офлайн встреча ягон кас надора кроме наставничества 2 раза в неделю офиси мо меоям агар айраҳои дур бошен шарт нест омадан просто видеовизов хати ягон саволтона ҷавоб метиҳен меоен дар офис стули ҳастай мешинен савол ҷавоб нобукор мерорен дар дигари дигар мезанен дар наставник пештон савол ҷавоб мекунен 2 раза в неделю мешава омада офис ай пеш МП-стац метем программае ки анализ ринг анализ конкурент анализ товар мекунам мисол 30 дне як моҳаш бепул мо метем барои менеҷеро як моҳ бепул метем барои премиум вип да 2 моҳа метем наставникода 3 моҳа бепул метем шуна 90 рӯз анализ карда мегардам баъд сертификат метем баъди тамомшавии курс обязательно тест хати фарқ надорад наставник хундагӣ чизе хундагӣ то тест намегзарӣ шанс додагӣ ҳам боши агар мо сертификат наметем имиҷа шарҳонда намекунем гуфтем тариф премиум киҳо менеҷер киҳо мехонанд менеҷера чанд бор гуфтем бо як бор дига бо мегӯм ки нафарҳое ки ипек шуда наметонанд гражданство надоранд лекин айхчон бовар доранд ки ман компютера зур мефаҳмам марҳамат менеҷер бихонен премиум вип наставник мехондагӣ всё равно рӯзаш меша зуршон намераса мепарса ки мада менеҷер битиен мада як аз тен ёрдам куна гуфтесиям беғарзи иё одамои ай берун будагио бисёр бад суроғ мекунанд ман просто мехоҳам мега ман пула вложить кунам бизнеси интересне ки ман худам вообще намехонам мега боша як кас кори мара пеш бара мега мо метием чанд касе бачаҳои мо тамом кунанд менеҷер мо ҳамаша хайр магазин додем уже патоки нами панҷума премиум киай премиум бачаҳое ки шумо магазин дорен уже кор кардаистен шумо да проверка домашний задание дар кор нестай сир харидӣ шумо же спокойно регистрация ҳама ча метонед шумо созвон в неделю дар кортон нестай прямая связь с наставником дар премиумам нестай офлайн встреча нестай дига ҳама чӣ ҳастай ана баъд вип наставник хай вип ҳама чи дарсо ҳастай ғайр аз прямой связь и офлайн встреча випода ҳама чӣ ҳастай ғайр аз наставника номерша прямой доштан ё ки хати наставник прямой связь надоранд ё ки ёро проверка мекунад домашний заданияшона вот проверка дз домашний задание ки мекунад проверка мо куратор дорем кураторои мо дар ҳар як группаи менеҷер дар 2 куратор ҳастай дар премиум 2 куратор ҳастай дар ҳамаш таи куратор ҳастай ки любой саволи шуморо ҷавоб метиҳанд як саршавӣ дарс да баъде ки 3-4 дарстон мерава усу бачаҳо ёд мегиранд ку
اینجا هم خیلیش دیگه همین گروپ هم خیلیه تو کراتر شما سر خوب میخواد شماش تازه میکنه کو هم بچهای خودتون مغز میفهمیده یا نیم کلا میفهمیده یا سوالش جواب میده اوجه رنگ سیمیا میشه تی از سوال میتی کو 10 کس جواب میده اوجه اما میره این ما دروغ بگونیم بچه‌ها مشتگان میگن که شهر نه که دروغ میگوی گپ راسته همین خیلی نسام دیگه اینم خیلی هر روز یا سر خوب میخوازی دیرتر 90 تا اس ام اس نمیسوندی انوجه میدروی می بالا میکنی اما سوال جوابه Куратор ҷавоб метия, лекин наставничествора напрямую связь как наставник, созовом в неделю як ҳафтада як бор видеовизу гап занон ва ду бор дига офис мебиёянд дига хай ҳамаи дарсо ҳаст барои чӣ ки ин кори қинай наставник бисёри баъд намегирем наставник успеҳ намекунад бачаҳо худшон будана 10 кас буден чанд кас офис меёна офис пур мешида гӯже خب همین تبلیغ همین جاش حال نرخو یا بر استکنا پیدا میشه و همین جاش فهمو هست اینجا ویدی مثال پستاس پایان دا هست اینا منیجر دا 30 روز پریمیوم 30 روز ویپ 60 روز наставник دا 3 ماه میتیم یعنی این همه آنلاین درس ها در ویدیو زاپیس میشوه شما میدروین تماشا میکنین نفهمیدی ای سر تماشا میکنی نفهمیدی میخوای ای شاو تو سر ابرادن استوب میکنی و کجا درامات کجا جقید на компьютер خودم چه میجقی اوزی من خالی گپ میزنم با تلفن تو قطعی شما چون کارستین پالیبوم قایفک نداره لیکن من چیزی میگفتم من در کامپیوتر کنم شما ببینید که مشخص من کجا جقیدم کجا رو هوی کردم درامات کجا او ویدیو در اختیار شما تو سر 10 بار استوب میکنی نظر میکنی ای سر میمونی با نوت خودم اونجا میدروی اما خیلیش میکنی جو 2 بار یادش میگیری همیورا уже ما магазинмона ҳуй карда дарсро мехонем дарс якум иҷа буд рои халки боро интихоб ку оҳиста мебиёя уже 10-15 дарс шуда магазини шумо ҳуй меша шумо бортона уже мемонен уже савдои шумо сар шидан мегирад дарши баъд дига инами ягон майда чайда ягон короеш ҳаста ки вообще мо ора шумо дарс натима магар вазифамо нестаю лекин ин мардагам хелиай агар не ҳамин 10 ягон 15-20 дарс қати курса маҳкам карда мешава роста намешава дар бораи вайлбрес китоб намисонда ин ҳами рӯз як гапа пагай гапи дигай бо али шидан мегира ҳанами ҳар рӯз алиш мешидаги оша мо ҳар рӯз видео карда да шумо нишон додан мегирем достои азиз чи қонуно буромад чи нағмаҳо буромад чи финто буромад ҳамаша мегирем барои ҳами то қариб то таи 100 дарса мерава уже шумо дар баъди 15-20 кори шумо сар мешава магазини шумо савдо шидан мегира следующий دوستای عزیز جای قضیه شما بسیار پرسیدن من اسم هستم شما صورت میگیرین چی میکنین کلان گیرین منیجر 40,000 روبله پریمیوم 50,000 ویپ 65,000 наставник 120,000 این нархҳое ки обычно ҳаст вале мо аксия карда будем ва ин аксия давом мекуна примерно 10 рӯз 5 рӯз аксияи мо 5 рӯз давом мекуна 5000 арзон кардем наставничествора 10,000 арзон кардем яъне менеҷер 35 сум премиум 45 сум вип 60,000 ба наставничество 10,000 наставничество дар бисёри ҷоҳо 300-400,000 ягон модаме ки ҳамин гапи маро подтверждат мекардаги аста 300 сумаи наставничество амхи аста баъзеҳое ки як бовар кунед ҳамин намепоям 10,000 кун хеле чиш намемонам қинай ответственность бисёра одам азоб наставника маҷақ мекунед шумо бовар мекунед дар назари ту метавони қат 6 соат гап задӣ 10 кас қат 6 соат гап заданд 10 соат хали девона мешаводам барам қиматай нагем ки воҳ қад қиматай правильно фаҳмед следующий барои шумо ки қадр карден ва ин ҳамҷаро омаден ин ҳамин рӯз касе агар бигира в ден тренинга 40,000 30,000 менеҷер 30,000 премиум 40,000 вип 55,000 ва наставник 20,000 скидка 100,000 рублей ин ҳамин рӯз фақат дахл дора
ина дӯстои азиз дар пеши ҳаматон шоҳид бошен ва як бор дигар бо овози баланд хатм мегӯм кадомета ки мефора ки ҳамин дарсҳоро бепул бихонен бепулшам ҳастай ягон намуд обратный связ нест ягон кас дар ягон саволи шумо ҷавоб наметиҳад чунки и вақт мерава барои и чиз бепулшам мондагим 13 000 мардуми тоҷик дромадан ё кардан без обратной связи کسی که مثال 40,000 با خریدن یا 35,000 یا 30,000 با خریدن در شما پروسسی чувствуешь что надо как поднять мега ки агар ман ҳамин 40,000-ро мехарум менеҷера хай яке мега пем ёву мефорам ки прямой сразу настан доплачивать мекунӣ мегириш проблема нест хоҳӣ мо ҳеҷ кара ягон чи маҳдудият намекунем ҳама ихтиёри худтон қатъ ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷикистон ман каримов исмоилҷон муроҷонович донишҷӯи курси дуюми магистратураи донишгоҳи москав мо соли 2020 дар садовод интернет магазин онлайн кор мекунем контакт телеграм инстаграм ҳамчунон ки бошад дар бишкек цех дорем кадоме ки барои валберис бор дар коршон бошад бизнес 2013 россия мерамиём ягон зиндаги пеш нарафта мақсадам ҳеҷ нарафта 20% рафтагам рафта омада кор чӣ коро мекунӣ қасолака стройка кор мекунам ҳама рафтем ягон чи омада ягон бизнес сар кунем салому алайкум бародаро ман фаридун ном дорум шогирди наставничества потоки панҷум мо сехи тӯл дорем сехи худмона ҳуй кардем ва савдо мекунем уже дар валбрис кая ҷояен шумо не мо ё ҳама дарола бизнес мешудем ки биёхай мо дидем ки мақсад ки сехҳо успед намекунад мо худ кушодем мақсад кадоме ки чи успед намекунад чӣ маъне дорад яъне ки ҳар рӯз савдо бисёр чанда дар рӯз мефурӯшед тӯл мақсад аку мо нав сар кардему бачакое ки сех доранд вақте ки мо ҳамушам намегиранд ба калом намегиранд мегӯянд ки мо уже одам гирифтагием ограничени қатъӣ дигар наметавонем агар вай набошад секрет набошад чанд кая баротон кай сар кардед худ фурӯша аввал худ меброян ҷадда ози хита азоб метем биёхай худо бошкур имрӯза результатон нормальный хотелось валбериса научить кунему дальнейший валбериса ёд гирим кора имрӯза оборот худо бошкур нормальный дальше молом ваҳша нашудост знаний не хватает дальнейший надо чуть-чуть бачаҳое ки мо потокҳои якум дуюм тамом кардагӣ буданд ҳамин гапҳо якум мегӯянд таи 50 миллион дар баротшон рӯз кардагӣ далш дигар намебурояд уромда нашудост ира ҳал мекунем иншаллоҳ ира роша десем қати бачаҳо яъне сабукшем камтар то ин ҷониб дар складҳои валбер ва аз он кор ва фаъолият карда истодаем рости гап мегӯям ки шунидан кай бувад монанди дидан бисёри наворҳои шуморо тамошо кардем хостем ки аз пешӣ омада дар ҳамин тренинг иштирок карда як чизе барои худ мефаҳмем то ҳол дар валбер магазин кушодагӣ нестем дар валбер на аз он шумо дар дуруни склади валберис кор мекунед одами дар дуруни склади валберис шумо упаковка мекунед сортировка бо дар ҳамаи соҳаш кор кардагӣ ҳастем дар сортировка приёмка пересортировка дар ҳамаи қисмаш аз сабабе ки ҳозир дар валбер мора блок мондан баъд дар азон гузаштем дар азон инчунин дар ҳамаи соҳаш кор фаъолият кардаем савол ҳамин ки одами дар дуруни склад кор мекардагӣ метавонад фаҳма ки хадавои бор чияй бори зиёд возврат мешидагӣ чияй бори нақс чияй бори безеб чияй ё ки шумо фақат коробка мебинед халос не агар камтар шуъур баландӣ кунам вай кунӣ иншоалло ки ҳамаша мефаҳме ки кадом бор хадавое ҳаст ҳар як чизо ба бисёри чизои аз сезони худаш вобаста ҳаста ки баъзе чизое ҳаста ки дар ҳамин сезон мисол перешколни чизе ҳаста фақат дафтар рӯшка ин чиз сезони абишна возврат дар ҳамин чи хеле гуфте дар обуву одежда бениҳоят бисёр ҳаста бале одамое ки опыт доранд одамое ки пули калон доранд 50-100 миллион доранд будам можнаяй не ки одамое ки на сар мекунем 500,000 1 миллион рублаи қатъиян пултон простам дар дури скатон хо мерава бози ҳамҷа акаи маҳамадрасул аста ака мумкина ядақа шуморо микрофон кор кардисе инами одам 2 солча дар валберис дар озонай микрофон кор
амирам хашиноса ушина кажу ҳазур аҳмад гуфтӣ ки як рӯзда чанд кас мешава чанд дига вазрат апарат намешава як бор дига ассалому алайкум бародаро номи ман муҳаммад расул зиёда аз 2 сол аз он вайлберста кор мекунем то ҳамин вақта основной нишаи мо одежда буд вазрат хеле бисёр аст одеждада 10 рӯи кини где-то 6 минимум 5 ҳафта вазрат мешавад ва ҳамон вазратшидагиё пули логистикаш фоидаи 4 дигара мехӯрад на нуле мемонад на нуле мемонад барои ҳамин одежда это рискованно если некачественно ваш товар цена не соответствует да барои ҳамин одеждада ҳамин мо худ мо одежда сар кардагием мо ҳеч кана опыти 2 сола қади одежда бромадиста теперь рискуйте захотите мара ҳеч кана нагуфтагия ки одежда надро хеле мо худ мо ҳамин одежда нов сар кардем да ягон ҷо нахондагием курс мурс ягон чиз самоучка фаҳмидем ки 2 сол пас уже одежда не выгодна да навози дига нишоро дидастем нишое ки чӣ бугум более такой лёгкий да ай майдатаро шуба гиреги чтобы нашкане да нағалтаба успешный запуск шава чтобы о барои мо ҳеч фуромадем бо буромадем шумо да нашавада ҳами чиз гап нест насиб шуд теперь командаи мо якай Муҳаммад Расул масъалаи озон қати тема кардесим микрофон дар кор мешава узир следующий якао ҳазур аҳмад акай Муҳаммад Расул ман Файз Маҳмади Али Маҳмад бори аввал дар тренинги шумо қарор дорам хатмкунандаи политехнический университет ва алон дар складои все инструменти рӯ кор ва фаъолият мекунам мақсад ба маркетплейс дохил шудан ва аз кори сиёҳ баромадан аст темаи асосимон мо гуфтем презентатсияи вайлберис мешава баъди кофи брейк мешава аввал як шиносем ки ҳастая чӣ ҳастая я мақсад қат навоем да инҷа я фақат вайлбериси холӣ нашава чанд шинос пайдо кунем санкт петербург парда тюл чанд чизаро фаҳмид то охира миллионер пайдо мешава чандта рафтем салому алайкум бародаро ма қаимов фаридам бори аввал аст дар ин тренинг мақсади омадан як илм омӯхтан як пешравӣ барои соҳаи технологияи навқати кор кардан хеле бозира ки бизнеси электронӣ аст як илм гирем аз шумо бо иншоалло беҳтарин кардем беҳтарин хай гуфтан як кӯтоҳ гунҷишка куштан қассоби худаш мекушад бояд мо ҳам як илм гирем як чӣ кунем бар хотири мақсади омадан як илм гирифтан дониш гирифтан хай бо барои пешравии зиндагӣ ҳаракат кардан хуш омадин ака молодец салому алайкум ман рустам музаффар муҳоҷири тоҷик 2010 бозори садовода кор мекунам продавци то 2020 баъд 2020 устройка сар шуд устройка уже буромадем ҳозир дар склад иншоалло скоро потоки шашум айва кунем да иншоалло потоки шашумда иншоалло ҳаракат мекунем хоб салому алайкум бародаро номи ман ҳасан зиёда аз 2 сол шид ки ман дар интернет магазинам чанд сола ака 16 сола ака машааллоҳ 2 сол шид ки дар интернет магазинам кор фаъолият мекунам аз Яндекс маркет сар кардам оборотам то 2 миллион шида буд чӣ мефурӯшӣ электроника чӣ связанные наушники ёки приставки все что связано там с электроникой машааллоҳ мефурӯхтем лекин баъд дар охир опыт так как надоштем минус рафтем ҳам хечидем бас кардем ҳозир бошад аввал берис менеҷер минус рафтаги хирсанд ҳастӣ лекин я чия ёд таҷриба ҳамеро дар назар дорум ман любой кас ай бизнес якумтон обид кашидагин любой бизнесмене ки ёзе ҳамин мошини қимат дорад 3 4 5 та хона дорад пурсаш мега ки ҳамин бизнесим даҳум проект май ҳафтум проект май чорум проект май даже несмотря на ҳамун опыташ мега баъди бо сечоргашамаш проигриш небиромад мега на ҳама вақт шумо ягон чиро меқапем ки ҳамун шуморо мебирора редка охали мешава ам хали ягон ин бачаҳои мо ҳастанд тул бардоштаашон оқибаташ чӣ меша намедонам ҳозир бошад аввал берис менеҷер кор кардем менеҷер кор кардеси ҳозир ин вохири мо якум омадеси машааллоҳ хуш омадед дудорҷон ассалому алайкум номи ман аҳад ман потоки панҷум менеҷери будкадаги ҳастам касоне ки мисол ip надорен ё ин ки
шароити ба Wildberries даромадан надоред, метавонед ки ҳамин ихтисоси яъне менеҷерӣ тамом кунед дар сол дар сатҳи олӣ аз ягон бигем ягон курсое ки рӯзҳо мефурӯшанд ягон фарқият надоранд. инҷо беҳтар аст. ҳоло бошад дар телеграм канал пайваст ҳастем. чӣ саволе мешавад, чӣ мушкиле мешавад, як намуди як оила ҳар рӯз суҳбат мегузаронем. чӣ хали хонди худ тариф хонди? Менеҷер. чанд магазин дори ёзӣ? бо ду кас кор кардем. карточкаошуна худ месозӣ? ҳа. машалла беҳтарин. ки додак та магазинро? хиратманд доди худ ёфтӣ? бародар хиратманд. худ додиша? машалла. беҳад амин ин фикр дар сари мо баъд ай спрос пайдо шуда. бисёре гуфтанд ака дига зур намереса. магазинам калони бачи тестай. яки кори асосима вақтша гирифтестай. ну намефурӯшим маҳкам кунам магазин шад барое ки кор нормально рафтестай. муда менеҷер биё. гуфтем нест охи кира бигем. банашид ин патоки панҷум бояд ташкил кардем. номш чи? гурӯҳи ва менеҷерҳо. касе ки ИП надора, касе ки пул надора, просто бухон, марамад, ёд бигир, талабгор бисёр тра корда мегирифтагӣ. ба мешавад ки дар оянда мисол спокойно худтон мисол касе мехонанд вақте ки ИП пайдо мекунад спокойно метавонанд магазин кунанд. да оянда мисол опыт қати мисол амеози масалан қати бисёр модаро хоҳиш кардестан. боз агар ман ҳов мегуфтам ҷа яр як модаро мешидам хеле. модаро мемода ман негуфтам ман мудум биван модаро раиҷа. насиб боша баъд дар он вақто байни хишон отдельно вохир ташкилшон мекунем. лекин агар мо курс барои модаро ташкил мекунем дар оянда уорам дар хона 6 рӯз моошта 50-60 то 70 ҳазор спокойно кор мекунанд. як беҳтарин чиз мешавад. бисёр аст занакои мо дар инҷо чем пасудашувира ин кора кунан хуб нест, чем полшуви, чем дар он ягон ҷо рафта таи даст ким ки дар продавец кор кардан. да насиб беҳтарин. барои чӣ мо диҷа худ менеҷери кор? фарқ кардагиша суҳбат кардан. беҳтарин. дар вақте ҳам кофе брек. беҳтарин. хайна менеҷер дар кор бошам марҳамат. бахшишро. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. раҷабов раҷабалӣ бори якумай дар дарси шумо омадестем. то ҳамин вақта ягон возможност набуд айдами проблемаи худмон. шукри худози возможностҳое ҳаст, паспорти российский дорем. метавонем ИП ҳуй карда дига пул вложит карда метавонем дар ҳамин бизнеси худам. хай дарси якумай омадестем ки ози насиб сараш кунем айно. насиб ака. худованд барортон тия. раҳмат. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. баландтар акаҷон ки овозтон хеле паста. наздиқ қапин. саломат бошем бародар ҳайбулло, зинда бошем, обод бошем. хушҳолем ки мо шуморо мебинем дар ҳамин маҳфил ҷавонора. бигем як Россия калонтарин бигем мамлакати рӯи замин. ҳисоби масоҳат ҳамин Россия аст ки як тараф ба як тараф дигараш 3-4 ҳазор километрай аз як гӯшаи замин бигем Россия мехезем ба хотири дастгири якдигар ё ба хотири як бародари мусалмони худ манфиат гирифтан. меоем дар ҳаминҷа сарҷам бешем. худованда ба хотири ҳамин неъматаш сипосгузорем, шукргузорем. иншоалло худо хоҳад агар бародар шудон ки наставник ҳастанд беиҷозати ӯ мо суҳбат намекунем. агар дар ахир суҳбат мубитан ягон 5-10 дақиқа суҳбат мекунем. баъзе чизора барои бародарое ки нав омадагиам барои ӯ мефаҳмонем. баъзе бародарое ки тиҷорат доранд, бизнес доранд, намедонанд ки тиҷоратшона чӣ хел мақсад расшират кунанд, зиёд кунанд. камтарак суҳбат барои онҳо ҳам дорем. саломат бошем. баъди ҳамин падарои син солшон калонан соҳиби фарзанду набераву уже ё проектошона кашидан, рафтагӣ расидагиша расидан, нарасидагиша ай барш гузаштан, уже дига ё бояд оддӣ кунанд. лекин бо болои ҳамин пешравӣ мекунанд. як дуюмаш ин коре ки мо кардесем дар синни соли якамшон мегӯянд ки бачаам акбари чизо мо пир шидем, сарфамш наверем, не издаватса намекунанд. меоянд васияимш чия ки метавонанд бо амира як худам мезанам намешавад отказ мекунад ку ай якамшон бо метавонанд бо амира. ин дига айбай барои бачаҳои ёш ки бигӯяд ки ман натонистам, ин барои ман нестай, қинфаҳма, ин хеле айбай барои мо. ман намегӯям Wildberries. аз она ёд бигирин, инстаграма продвиг карданша ёд бигирин, авито ёд бигирин, профирура ёд бигирин.
интернет ёд бигирин. Акамшон ёд гирифт, яноз бия намуд гап мезана дар масъалаи Вайлберис ки мешава ки спокойно наставник бигиремша дарс бития уже. Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Таваллудум 97 Ҷамшед Орипов айз соли 2015 Россия омадагим. Якм сол Кемеровада студент будам, 2 сол хондам, хориҷ шудам. Баъд аю Москваская област кор мекунам. Мегаштам то ист хеле кор кардам, ҳар хел кор, дворникам кардам, ҳар кори вазмина кардам. Бисёре уже мара мешиносанд, Айруи Тамаев ҳама мешиносанд. чеҳраи шиносай мегум бо мо. Видеош дар бозӣ кардагим. Ҳозир дани время кор кайсам уже бисёриам медонанд. Дар электровелосипед савдо мекунем, магазин дорем дар Питер, дар Москва. Нали чи савдо мекунем. Ҳаминҷа омадем ки мақсад бо ҳамира через Вайлберсам запчастонмона, великомона савдо кунем. Ассалому алейкум ва раҳматуллохи ва баракату. Бародарони азиз, дар оянда мехоҳам ки мисол дар соҳаи бизнес дар Вайлберис озон мисол дидам интервюҳои шуморо бисёр шавқ мотиватсия дода ва ба мен дар оянда курсҳои шуморо харида як маслиҳат карда инҷониб дар оянда заниматсия кунем. Беҳтарин. Хушомадед ака. тӯли 4 моҳе ки дар Вайлберис савдо мекунам мақсад. баъд аз рӯи ино нафаҳмидан хатогӯӣ бисёр кардан савдо авваз дод, баъд сиз шидан гирем мақсад. ҳозир омадем ки биомӯзем, худна мақсад кора пеш барам коли Вайлберис. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Ман аввалин бор иштирок дорам. Ман Ҳусейн. Охири 10 соле ки ман доктор кор мекунам. Просто дидагӣ будам сайтоба ки ҳамин ранги шумо ва Саидмурод Давлатов бисёр бачаҳо ёрдам мекунен. Бисёр маслиҳатҳои нағз метиҳен. Хостам ки худам як бор иштирок кунам. Беҳтарин. Хушомадед акаҷон. Шумо чӣ духтур ака? Духтури педиатр кӯдакона. Машалла. Дидистин? Акам ҳаматон минимум хати зани кӯдакотон дар инҷа ҳастин. Масалан мана хунда шумо дар кори мекунед. чеҳраро шинохтен ака, дар вақти ай номеро якама бигирин, педиатр, детский врач. Ака азизи хон дар инҷа ҳамколлегаи шумо шинос шавед дар вақти беҳтарин. Хушомадед ака. Хурсанд мешавем ки одамои калон мебиёнд амара кори мо қадр мекунем. ҳазор раҳмат ака. Ассалому алейкум. Номи ман Ҷаҳонгирай. Соли 2022 дар ҳамин Россия кор мекунам. Як солу чанд моҳ мешавад. Рости гап тренинги пешина дар будем. Ҳами ҳечи надоштам. Огромное желание бизнесмен шидан. Неки ипи наёфтем. Ягон хиш тавр намуд, ягон шинос намуд, ипи наёфтем. Ара то ҳозир яки наёфтем, аммо роҳафтода нашуда. Курси ҳами менеҷери шуморо харидагем. Кадом бародарое ки ҳастанд, мисол доранд, ипе доранд, мехоҳанд ки ҳамкорӣ кунанд. Мо сразу партнёр намешавем, мебинем агар нуқтаи назар монамуд туғли бигирад, мехоҳем ҷоя партнёр шида кор кунем. Шумо тавон карден уже? Не, мо ҳами гирифта харидагем, ҳозир. Оини шашм потока уже гирифтаген. Уже харидем мо. Беҳтарин. Шукронаи Худо ки сатҳи фаҳмиши компютери чӣ хелае? Алҳамдулиллоҳ ки забони англисиам медонем, компютерам иншаллоҳ ки мефаҳмем, кор кардастем ва то ин харӯза 10-15 рӯзи фотошоп заниматсия гирифтем ки иншаллоҳ муваффақ мешӣ бардар. Ассалому алейкум ва раҳматуллохи ва баракату. Ман номи ман Абдураҳим аз шаҳри Екатеринбург омадем. Ман самоучка. Бори аввал 1-2 моҳ шид дар Вайлберис кор мекунем. Савдомон беҳад систай, як рӯз, 2 рӯз. Бор чи ака? Обув, нишаи обув. Баъзрат чӣ хелае? Баъзрати беҳад бисёр. 59 та заказ шидагиай, ай ҳамун 19 таш викуп шидагиай тамом. У 40 чанд таи дигаш фоидаи нидатара мехӯрад. У дар Вайлберис хоб ака дастскладош. Бурда овардани бор ай склади главни тотаи хони вай мардака ай ҳисоби шумо логистика меган. Мо амо акои буданд ки дар Вайлберис кор мекардан, чанд опыт доштан. Мо ранги бигем шогирдем. Баъд оста ёд гирифтем. Баъд амо телеграми шумо ки дарсҳои бепула ва партофтан. Война чикем. Ягон польза буда телеграм ҳам дарсо. Польза буда. Ҳам польза о хела чиза ҳам фаҳмидем пас старт ҳам чиёр анализиро бигем 2-3 ҳафта чӣ кардам ман бигем практикада гузарондем. Фақат сабаб шидам ака ки Вайлберис фаҳмидем. Баъд устша худам ҳами анализиро кардам нишо ҳами чӣ намуд бизани женский морской обув ҳамиёшан.
خیلی چی کردیم نه که چطور باز سعودو سسته برای همین چی اومدیم که خوش اومدی برادر. چی خدمت چی بهترین کردی برادر. خوش اومدیم. سلام علیکم. نام شکرلاس از کابل اومدم. سلام علیکم کاملا از رحمت برای چنین تشکیلات. آقا شدون از رحمت برای ویدیو در وال بیس. بهترین بودم و نه یک هفته شدم خیلی با می وال بیس شدیم. نو زکاس میکردیم اون که نمیدونید سعودو میشود. و ما یک گروه هستیم در همون یک فیلم کار میکنیم. هم توجیکو از یک هفته داشت نفرم. ما یک 3-4 کس یک گروه هستیم کتاب میخونیم خیلی میکردیم. ما سواد ما خیلی پیش رفت. نه که ما ویدیو را دیدیم گفتیم ما قفاسی وقتی میای اینجا رو میبینی به نهایت موتیواسیون میگیری و تمام به نهایت موتیواسیون خوب داد و ما اومدیم که مقصد همون چیز درس بگیریم آفلاین شد رو بارو مقصد مصلحت کردیم و درس انشالله میگیریم و حرکت در پیش انشالله که بعدا میدیم در نصیب خدا نصیب کرده باشد در هشتم فتاق انشالله برنامه میکنیم در همون انشالله ولی هفتم یا هشتم ولی بهترین برای شما با نیت‌های نیکتون برسین برادر. امین. سلام علیکم. تجربهش. برادر توجیک سلام علیکم که الله که شدم و یکم بار اومدیم در خب اشتراک هستم من چه 3 سال شد در استروک کار میکنم. خیلی گم من شاگردی بهترین شده میتونم برای یک آدمی که من یک قدم پیشه من میخوام و یک کلمه کلام باشه برای خودم پلیزنی باشه باید بگیرم. اکثر آینده من خودم در وال برس کردنیم سودا کردنیم نه که در این مومنت وزیرش دم ایپ ندارم تو ایپ کردم در اویتا کار کردنیم. مقصد آدمی که در همین اویتا با سیستم دروپشیپینگ دروپشیپینگ کار کرده است. مثال که اگین میخوام بعد همی وخوری در وقتی پریکور خاطر هم آدم خودم لیچ نبیشینم در برای همین چیز من مسئولیت هم آدم بگیرم سوال خودم بتونم شد و انشالله که قطعه اکی شدم ما اکی شدن که نستاونی قبول کردنیم وقت چیکار کردنیم بهترین برادر شما اکی حبیب الله شما در زور آمد سلامت باشین بهترین کمک میکنه انشالله خدا من برکت شما میده زور آمد این بهترین چیزی که وقتی یه آدم داخلش ویزف میتونه که من بهترین شاگرد میشم من حتی که هشتم میبرم اونجا گپ میزنم مثلا ما لیسنی سال نگاه نکردم مردم وعده کردم که من میرم شما دکازات میکنم رنگ یک کم شما بریم این زوره یه برانگی دوینوی ترینوی موتیواسیون میشه آدم دا که خفا نمیگرده دیگه روی برگشت نیست زوره همین خیلی ویزفتی اختونده. Салом алейкум ба ҳама бародаро. Ман поставщик сумка женский мужской Тяг Москва линияи Ж1 ба амро як бародар кор мекунем ва ман интернет магазин дорум дар ВКонтакт, Телеграм ва дальнейшем план ҳаст дар Wildberries кор кардам ва ба ҳамин хотир ман омадам ҳамҷа ки чтобы Wildberries ёд бигирам. Салом алейкум бародаро, номи ман Абубакр. Ман тӯли 1.5 сол мешавад ки дар склади Wildberries дар электросал кор мекунам. Ман чӣ кардам ки дар ҳамин Wildberries бизнеси худро кушоям ва кор кунам. дар ҳамин гуфтем ки дар либос ва обув мо дар онҷо кор мекунем. номи осешка аст. мо бисёр ҳамин либос ва обув дар онҷо вазваранд мешаванд бисёр ҳастанд. баъд анализ ман дар онҷо тӯли 1.5 сол кор кардам дидам ки дар анализ кардам дар онҷо бисёр яка гуфт қолин дар қолин ҳам хуб меравад ва платенса ва косметика қолин ҳам савдош созад. беҳтарин хуш омадӣ бародар. уже одамои таҷрибадор бисёрам ба ин монда дар даруни кухнӣ гаштаистаги одамо. Салому алейкум бародаро. Манам ранги ами акам да электростал Wildberries склад кор мекунам. Аму ячи гуфтаниум поставчико да аму возврат мешава ё ки брак мешава 10% айсои хуто мешава. Барои чӣ ки упаковкаи шумо хуб неста. Аму текстил да ишам сабаба ам хел салафани одида даже болош скотчпеч караги неста. Бо аму илова караниум мақсад ҳамин системада камтар аҳамият ин ва возврати шумо камтар мешава. да чанд сабаб дора возврат кардан я фақат мардум намекунад ва возврат не мақсад мо метем дар болош бояд товари вазбин мепартем ва чош мехӯрам. мақсад ҳамун чизое ки бародаро уҷада да уҷа и бародарора вақте ки язда каса метавон мегам бира биков
бо вақт дора вай успеҳ накардан ин вардакора штраф мекунад. Уҷада баъд шароит нестае ки мисол стекляни як ҷуда боша, мисол як чизи майда мештаги хеле уҷа худаш ҳам я нормально упаковка кунен бачаҳо сум кор кардес я нормально ҳамаш туғри мешавад. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародаро. Барои ҳамин склади Валбрес мегам морам бародаром я где-то 6-7 мошин кор кардем. Именно дар коре ки барои инами раскладка именно боре ки шумо издават мекунем мо мебарем ҳамун борора дар ини коробко мемонем. Ҳамун борора вақте ки ҳастаи пакетое ки прозрачни камтарак эконом мекунам бачаҳо. Да, чиз аст. Эконом мекунем, бисёр хато мекунем барои ки ман мебарам бора ҳозир барои мондан. Ман вақт надорам ки бора мақсад оҳиста ҳаракатша чинда монам мисол. Мегирам мисол 10-15 та сразу дар ин коробка пеш мекунам 6-7 та коробка ҳамун пакетҳо уже медара. Уже гум меша боро, тунда ҳамунҷа уже гум меша боро. Пакетҳо медарам, пакетҳо нобуд мешан, сборщик мекон намеёва, пропускат мекунам, уже ҳам да шумо меояд, ҳам да мо мисол штраф меояд. Барои ҳамин чиз да именно да ҳамин чизо эконом накунед. Ҳамат ба ҳамин ният коркунӣ омадагиен да Валбрес. Эконом накунед да ҳамин хеле чизотон ки мисол барои бисёр парда мефурӯшем. Даже да пардаҳо ҳаста эконом мекунанд. Да либоса в основном эконом мекунанд. Да парда чӣ эконом мекунанд? Тема биёд. Пакета эконом мекунанд. Ҳастаи ноз я намуд ҳамин пардаро ма дидам, ма даже дидам чиша. Ҳамин анализ гуфте дуромадам ҳамин маяк да ҳама да бисёр чиё ҳаста медрои компютер мебини меброя. Ма дидам именно савдои ҳавая ма пеш ай солам ҳамун бора вақте ки мо раскладка кардем бисёр суми хуб дод. 120-130 донаша задем мисол 2500 ки 10 минут кора. ҳамун рӯз бачаҳое буд ки то 20,000-25,000 кор кардам, просто ҳамун бора зада. Ама хона омадам интезир гуфтам ман бора бинам ку чӣ хелай мақсад чанд та савдо дора, бисёр савдои хуб дора, пакетош ҳамин хел пакетои ғавз гирифтагӣ, маҳкам кардагӣ хушрӯ. Пакетои почтовые, почтовые, точнее ҳамин ҳастаи пакетое ки реально болошо маҳкам мешавад. Да упаковка эконом накунед хулосаи гап. Барои ки даже борсоқ саломат бирасам агар ҳамин урусо ки мехаранаш меган ки дар пакет эконом карда жадне туда шуда гуфтам менависанд дар отзуфотон. Барои ҳамин экономш накунед хеле як чи дига ки мо аллакай як курси настам чӣ сара харидем иншаалло ният кардем ки дар ҳамин потоки шашум иншаалло беҳтарин ҳамон таҷриба дорӣ бо настам чиса курс гирифтед. Обязательно мо дар ин чиз дар кора барои ки ман як бор уже опыт доштам баҳор ва ай дига шаҳр омадам именно барои ҳамин кор курс харидем ростига ба як одами дига хай кор нашуд барои ростига вақте шумо меги анализ ман курси бепули ҳамин бачаро тамошо кардам ман аллакай дидам ки ина курси бепул не ки 200,000-250,000 курсе ки мефурӯшанд нақш мақсад зиёдтар неста ки хеле гапҳо на самом деле бетариф бисёр буданд бачаҳои курс харидан ва омадан бо динбораи моро мега замину осмон фарқ мекунад барое ки одам виҷдонш мо анализа ка ҳабибило чӣ хел кардем анализа моро гирифтанд вақте ки вақти рӯзи анализ шид мо ҳайрон шидем ина ин шоҳиди зинда ҳастани акамон анализ бурдан дар дарини садаҳо сар мудоданд мегӯяд ки ин бора бигӣ ин бора бигӣ фурӯш дига мо ҳайрон мондем ростига ҳеҷ нашид. Тоҷикӣ буд курс? Тоҷи. Хайр нагенам чӣ кардем? Пас намезанем. Самоучка рафтем, ай ҳамин садовод рафтам, обув гирифтам, Nike. Гирифтам, савдо кардам дар вохӯрие ки дар шоҳҳост ки дар зали якай расул гузаронда будем. Дар ҳамун ҷо иштирок кардам. Ҳамун рӯз нигоҳ мекунам уже заказо шиде сабуд ҳамун рӯз 40,000 дар закази бисёр хирсан шудам гуфтам хай обув савдо зур шид. Рафтем вазоратам кам буд ростига. Вақт камтар. Баъд сообщение омад. Вақт приёмка набуд ба фикрам. На чи бренд фурӯхтан мумкин нест. 30,000 штраф кардам ба ҳамин хати ҷамъбаст кардем маҳкам. Ҳозир кор кардем алҳамдулилла ба хати сума ҷамъ гир кардем ки именно дар ҳамин курси насар шуда иштирок кунем бу иншаалло худо хоҳад. Гап нест. Хуш омадӣ акаҷон. Вақти бачаҳоро бисёр ба нагирем. Одамои боварино ки чи курс харидани боша ҳамин инсоное бихарӣ ки дар ҳақиқат опыт доранд боваридоранд результат доранд самми главное. Одамое ки мисол ман саломат бош акаҷон харидем ҳамин хеле корҳои чӣ мешавад камтар хато мекунем мақсад самоуч кардам кори хуб нест. хуш омадӣ бародар хуш омадӣ. як бори дига ассалому алейкум ман муҳаммад аз питер омадам аз потоки панҷуми шумо. беҳтарин хуш омадӣ бародар. айни ҳол мо сар кардем дар Валбрес аммо ба продаж набронем боромона овардем товар ҳаст дар Питер масал омадем ки ягон фикри нав гирифта рафта оғоз кунем. беҳтарин кардӣ бародар. шумо панҷум потока чӣ тарифша хондем? Випа хондем. Нағзот гирифтагӣ ё фикр? алҳамдулилла шукр. Просто бора
چی سر کردی؟ بوری ایختوی آوردی بوراتی؟ ایختوی آباله برای هم خدمت نکرده سعودی رو سر نکرده خیلی ایختوی هم 15 20 روز هم چند روز اومد بورد؟ یک ماه زیاد دارد یا ماه زیاد کدوم کارگاه قطعی؟ کارگاهش موقتی همین کارگاه خمون قطعی بورد کس کردی؟ بهترین اومد رسید بورتون خی؟ شکر که رسید پیتر ما اومدیم اینجا نصیب باشه میریم در پرداش میبریم بهترین برای شما برادر سلامت باشه نکه گم نیست رحمت باری باوریتون والبرس وی کردگیم اطراف 300 400 هزار پلان دارم مقصد میخوام که اگه کتیم پارتنر باشه و با یک منیجر گیم کار کنیم پارتنر شما چی میخواین زنانی دو وای اونی با خیلی میفهمیدگی باشه پول داشته باشه نه مقصد من خودم پول دارم اگر منیجر در کار شما داره باز یک از ناو منیجر گفت ما تیارم ما میفهمم پراید اجازه کدام منیجر هستین قطعا کن صحبت کنین ان شاء الله رحمت کن بهترین اینا میخوین اوکا کامات بخیر چی در کرایتا که چی دوری کی میتیم گاسدا سراز گاو زدا سراز میکروفون وای کلمات کو следующий خاطی این برادر اومدگی هم مقصد میتون که ای پی وی کنم راستی 700 800 هزار میتونیم که بار بگیریم ما اومدیم که همین کورس بخریم همین چارت که بفهمیم که ما اگه سر کنیم چه کار کنیم و با این مقصد اومدگیم تمام فقط میخونین знания را گرفتگیش практиковать میکنین реально یا چی میشه خوب سلام باشه طول 2 سال زیادتر از در وقت بیس کار میکنم خودم سماوچکا در ماهای مای ایون در عباراتم یک 3.5 میلیون در خستگی بود همین مای در چای در همین خستاور ایمی صدوات گرفته میفروختم بخشش کم در هیجان شدگی بخیر یکس یکم بسیار گپ نمیزنم برای خلاص بعد همین خیلی چیز شاید در والبرس کدام الگوریتم دیگر گونشی چیزی شد که بعد همین عبارات پایان رفت حاضر تا 900,000 رای خلاص مقصد من اومدن اینجا که دمی یک دو روز پیش ویدیو شما را دیدم سر از 20 سکر میخوام دمی کورسی ششم پاتو که ششم امیده اشتراک کنم انا شما در اینترنت دیدم یک جان تشکر به ارگانیزاتورتون ای آقای سعید مرتضی بسیار گپای خوش گپ زدن благодаря همون اومدیم بله من طول 16 سال شده مسکو سیستم ریمونت کوارتیر با یک نیت اومدم که مقصد من میتونم مقصد که والبرس یگان منیجر مقصد که باشد خطیش ور کنم و والبرس که ساتونیست کنم ده مقصد زنانی نیست برای والبرس کنکریت نگم یگان اگر منیجر باشد که مقصد گوید که ها من تو ولاجیت کن من ولاجیت کردم تیار هستم بیا جان بس کنیم обычно ما یک نیم ساعت هم خیلی گپ میرفت یک نیم ساعت پس سراز کوف بریک حوزی ساعت یک نیم سر کردیم دو نیم سه نیم چهار دو نیم ساعت شد یک ساعت زیاد مردم ما کم تا کنیت کردیم با همه گپ نزدگی و امکانات نشدگی و بخشش کدام گپ زد حضور رحمت اکو خزین مرحمت گذارین یک پیاله چای گیرین سر سویج قطی بعد موضوع اساسیمون را سر میکنیم
бачаҳо вай мекунем. Шумо саволро профессионал давтем биёҷа бурем бачаҳои пешина курса хондагиё. Ан саволша пактон сар мешава ҳозир. Марамад акай Фозилҷон, акай Илҳом. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Қатъи столотон бибуроем. Ки аст мебуромадаги? Акай Абдулло. Бародаро, бачаҳо як камтараки аз саргузаштон нақл мекунанд. Баъд савол-ҷавоб, ним соала ҷамъбаст кунем, ним соати дига презентатсияро мемонем иншоалло. Бародаро, якам мехоҳам як чиза бифаҳмонам ки мо шумо бояд сарҷамъ бошем. Вақте ки бародар даъват кардаги ҳамаи мо шуморо, ҳамин сарҷамъӣ муҳим аст дар ҳамин тиҷорат, дар ҳамин бизнес, махсус маркетплейс. Зарур аст ки сарҷамъ бошем. Масалан, шумо 10 нафар мешин, 100 нафар мешин, 200 нафар мешин, ҳамин 200 нафар ба якдигар бояд связ дошта бошем. Ҳамин чиз роли асосиро боз мекунад. Мисли як ҳалқа, занҷир, агар ай байнаш бикана, якташ як тараф мешава, боқи мондаш ду тараф ҳалли дар замин мезана. Ҳамин рақам агар шумо даст ба даст бошин, сарҷамъ бошин, дар кӯмаки якдигар бошин, иншалло камёб мешин, пирӯз мешин, пирӯзӣ насиби ҳамамон мегардад иншалло ба амри Аллоҳ. Ае ки бародаро мақсад ай Тоҷикистон меен масалан 3 моҳ, 4 моҳ, 5 моҳ, 6 моҳ азоб метин хитона масалан барои 50-60 ҳазор, 100 ҳазор. Мақсад аму кора ман намегум ки шумо миллионер мешин. Мисли яка ки масалан миллион кор мекуна, миллион не. Шумо аму 100 ҳазора то зак бе мақсад калата кор буфар. Хуб, то зак аму 100 ҳазора кор мекуни, ами беҳтарин мешава. Саволи баъзе бародароро ҷавоб гем, хесан накл лозим шидак. Ана иҷам дурунда бародароро ман нигоҳ кардам. Основной ҳамиҷа ду гурӯҳан. Як гурӯҳи ҳастае ки як 30-40 нафараш ҳастае ки мехоҳанд курс бихаранд. Мисли ки ман як марта курса вақте ман харидорӣ кардам, алон шумо мефаҳмед, фаҳмидем ки Вайберс чи ай. Ман курса вақте харидорӣ карда будам, фикр мекардам ки дар Садовота, Люблино ягон ҷо ягон кас барамда мегира, қатиш ёдам мета, бо инай марда кахиш кардам ки мақсад амира бугум, ами ёрдаму мета, бариш дама савдо мекунам, баъд ай пай кори худам мешам. Хуб, ами хеле одамо шояд дар байни шумо боша. Амиҷа ами хеле як 30-40 нафар ҳастае ки курс мехоҳад харидорӣ кунад. Не ки мебинем як 20 нафар зиёд чи нафарое ки на як кам тарак ҷои таассуфам ҳастае мақсад барои о ҳатман лозимай зарурай алҳамдулилло ки хичонам фаҳмидан ки масад кам-кам шояд иштибоҳ доштан ё ки знанишон илмшон камтар буда хостан ки ай сари нав курс бигиран харидорӣ кунанд хош ба ҳолшон ки мақсад ами инсоне ки мехоҳад камбудии хича ислоҳ кунав ай пай пешравӣ боша. Агар ҳар рӯз ки ҳам одам камбудӣ кунав ай пай ислоҳ боша, одам дар қатори одамои хиратманд ай, дар қатори одамои дурандеш ай. Ами анализа, ами намуди ки ҳозир бародар Шодон суҳбат кардан, правилно анализ бикунен, дар нигоҳ кунен ки ҳамун 2-3 моҳи пеше ки ту сар мекунӣ бора мемонӣ, ба 3-4 моҳи ақибе ки мақсад гузаштаги ҳамун 6 моҳра, 6-7 моҳра анализ кун. Вақте ки ҳамин 3-4 моҳи пештарак агар хуб боша, кора шуро кун, ба амри Аллоҳ кора пеш мерава. Саломат бошем. Акай Саид Муртазо ученики потоки панҷумай севолиш ҳам як 3-4 моҳ пеш сар кардан хондана, як моҳ шисусу 2 моҳ хондаган, инем хагапа гав задесиян. ҳозир агар иҷозат битиҳем, агар вақт мо бошад, мумкин ки ҳаматона дарс метиҳам ҷада ҳозир. Салому алайкум. Бисёриҳо ба фикр медонен, мара мешиносен. Номам Илҳом аст, потоки сеюм. Мутаассифона Илҳомҷон бисёр бачаҳо ҳастанд ки метарсанд, ё ки мисол 30 миллиони мара нишон надиҳед, 40 миллион, агар бисёр ҳастанд ки намехоҳанд. Хаб кардагӣ гаштисанд. Абароти май мақсад бисёртар дар бораи мо гап мезананд, ҳозир ман мехоҳам дар бораи бачаҳо гап занам. Барои чӣ? Амиҷа гуфти якам ки ман анализ кардам 3 категорияи одамо меоянд барои ами барнома. Якам категорияш камтар бисёр гап мезанам, ака бахшиш. Якам категорияш ҳама одамое ҳастанд ки ина мо бориянд, ман аиҷа омадам, аиҷа ягон фоида намегирам ҳозир. Фақат метавонам ки фоида битам, шумо давоне ки фоида намегирам. Ака било мисол омада сум наметия ки тошто ман ёра бром реклама кунам. Категория якам мисол ранги одамои мо аст ки тошто шумо дар як чи фаҳмонем, моро бибинен, мотиватсия гирем ки ҳамин кор реални аст. Дием категория одамо ҳамун одамое меоянд ки меоянд тамошобинанд, меоянд мебинанд, тамошо мекунанд, метарсанд. Мо ин абаротам мебинанд, мегӯянд мо ки ҷо, ин абарот ки ҷо. Ё ки мегӯянд ки мо айхида ин кор намебуроем, мо наметавонем ин кора карда. Уверенес дар худшон надоранд. Барои ана мо одамо ман мегӯм. Сеюм категория кадом категория одамо аст? Бо ҳамон одамое аст ки уже ай кори сиёҳ
дилгир шидагиян доставка стройка дигар корҳое ҳастае ки дилгир шидагиян уже хичонда цел мондагиян ки ҳамиё тонистан ҳамиё тоҷикан значит ман мерам ҳами шаги якма мемонум уже мода ми валберес як платформаи шидагия барои ҳами тоҷико ки беҳад шанси хуб шидагия барои ҳамаи мо то што бидроем илм омӯзем ҳами корда стрелнуца кунем дигар коро камтар қиимтар шидагия фақат як ҳами валберес савод талаб мекунад барои ҳами барои ин кора кардан аввал одамизод бояд савод дошта боша. Савод чия? Савод ранги илме ки аямё мегирем, мисол илме ки валбереса мегирем, ранги дар торики лампучка, дар торики фонарик ки то што торики дар рафтести ҳаму илм надори. Ина бисёр бачаҳо гуфтанд мераванд мезананд саршона дар як ҷо мезананд дигар рис мекунанд. вақте ки илм дори илми ҳамира мегири любой кора ки сар кардан дар кора аввал илм гирифтан дар кора ба опыт гирифтан дар кора баъд дарчи ҳам хестринуца мекунӣ медаҳӣ. ҳамун сеюм категория одамо стараться кунем сеюм категория шавем ки хитонда уверенность пайдо кунем, хитонда барои дар кори хитон боварӣ кунем, ба қуввати хитонда боварӣ кунем. вақте ки дар подсознаниятон меояд ки мумкин ман натонам, мумкин ман наметонам, то 30-35 солагира бисёри одамо ҳастанд ки хуншон дар ҷӯшай метавонанд ки як кора биқапанд. баъди 35 солагӣ камтарак баъзе одамо намекунанд, баъзе одамо уже хай мегӯянд ки зану кӯдак дорем, ҳозир мо 100 000 кор кардастем, агар барем ин бизнеса қапем валберса ёд гирем, мисол 100 000 мемонем, кӯдакомон ҳичи хӯрда надорад, мактаб туда суда, барои ҳамин намекунанд. барои ҳамин бисёри ҷа ҳама бисёриш бачаҳои ёшанд ай системаи зарплата баромадан дар корай. Аҳмад, ҳазор аҳмад. Салом алайкум бародаро, ман Фаридун ном дорум, шогирди Шодон Потоки панҷум, шогирдои Охирон Поток. Охирон Поток. Бале, и мақсад ки амиҷа оли ман мондагим абарод ако и як моҳай, леки ман ира худум и кора бурдагӣ нестум, ман да шумо як совет доданим, ами таҷрибае ки ами як моҳ ай сари ман гузашт. Мақсад ҳамиё мана Шодон акай Ҳабибулло постоянно экзамен мегиранд, дарсора метиҳанд, видеора ҳамора хушрӯ бухонед. вақте ки шумо агар ки сраза бигӯем ки ман сум дорум менеҷер мегирам, менеҷера мегирем, хуштон наметиҳад дигар дарса хондан. ман ҳисоби ки камтар времям танг буд, сраза менеҷер гирифтум, як моҳ шидагиай сар додагия магазина. менеҷер мақсад ки шумо вақте ки намефаҳмед проверка кардан наметонед. ман камтар вақтум шид, дарсора дуромадум хондум, ҳамаш ҳамиҷа гуфтагиян оди када ёд гирифтум, баъд проверка кардум ки мақсад уха кор намекунам магазин да ҳаму ҳисоб ана нав аку продажамон соз шид. иншаалло ин толка первый шаг, начало, иншаалло ки оянда хуб мешавад, аку худ мо истифода мебарем. беҳтарин совети зур. салому алайкум, як бор дига хуш омадем бародаро. номи Фозил чихеле ки дида бошед дар ютуб қати яка илҳом. мо поток диеме ки тамом кардагим, як солу 3 моҳ шуда алҳамдулилла кор кардем, нашод туюл. ин система ки мо туюлда чихеле ки дуромадагин, ҳамин саволо дорам, ҳама туюл мекард, чим чихеле мешавад? барое ки ҳамон вақте ки ман сар карда будам, ягон поставщик набуд. акай Шодон худаш медонад, худшонам дар ҳамон вақт надоштанд. барои ҳамин нигоҳ кардем ки вақте ки клиент бисёра буд, талабот бисёра, ма дуромадим ҳамин системада. то ҳозира кор кардесам, алҳамдулилла, то ҳамин рӯза фақат боло рафтеса, ягон бор поён рафтагӣ нест, алҳамдулилла. баъди ман садҳо сехҳое ки кушодагианд, ягонташ манда халал расондагӣ нест, ягонташ. барое ки и даршам халал намерасонад, барое ки бозори калона чанд таки кадом наметавонад марҳамат правильно подход кунад, кор кунад. барое ки ҳамаи система ба қача мисол чӣ дорад, қииндӣ дорад, паси барандиро бояд ҳамуда тоқат карда бутонад, сабр карда бутонад. барои валберс кор кардан на ин ки мисол сум ипе компютер дар кор мешавад, балки сабр тоже дар кор мешавад. бояд бо сабр бошем дар ҳамин система. шумо чӣ сабр кардед масалан? барое ки ман гуфта будам, бо такрор мегӯм, вақт кам буд, барои ҳамон ман коротки ясна гуфтанӣ будам.
вақте ки ман 100,000 доштам 45,000 харидам курса, 20,000 дигар ноутбуки ҳама арзон гирифтам, бо гирифтам чиза швейна машина гирифтам, барои ки ҳамин системада бисёр чӣ буд, ман хостам ки ҳамира пешниҳод кунам. 10,000 дигар ман дар сомон дар кисам 10,000, ҳамуда рулон харидам дита уже 7-8,000 да 10,000 дигар майда ҷуда дар кисам ягон сум набуд. Вақте ки ҳамира чӣ кардам уже 2 рулона роӣ кардам 10 рӯз 15 рӯз расид, сум тамом шид. Уже ҳаста возможность, баъд мисол акама занг задам, гуфтам ки ака ин хеле вазъията. Гуфт агар вақте ки бизнес сарҷавиш ҳамиай актив нара, фақат период. Баъд ай Тоҷикистон худаш қарз гирифт, раҳпули кард, билет қатъиолияшон омад. Иққад сум қарз гирифтам где-то $3,000. Баъд ҷои кушод гирифтам 2 хонага. Вақте ки гузоштем уже кӯчида рафтам, кора сар кардем. Сум уже тамом шид. Сум квартира передафта қашти 60,000 додем. Сум билет қати сум тамом шид. Бо ҳам ки валбер сум кам омадеста, барои ки рӯз дар рӯз заказ бисёра раҳ рафтеста. Баъд ҳам як моҳ истодам, айҷам сирмон кард, бо ҷои дигар рафтам, уже 100,000. Барои овози машина духтан ай квартира сир кардам. Айҷа сир кардам, барои ки уже мумкин нест квартира кадан кор мекуна, савя наметӣ. Баъд дачада рафтам, уже 100,000 гуфтан. 80,000 шуда додам, 20,000 шуда гуфтам, баъд метем, барои ки ман сум надорам, ягон кас мара қарз наметия. Барои ки уже положение мара мефаҳмад, бисёр одам мегӯяд ки ту уже заваста мегирӣ, ту кор намекунӣ, ту дасти рафта наметавонӣ, уже қадар сума буд 300,000 уже расход кардӣ, прибил надорӣ. Вақте ки сум наметии, баъд сум надодам, барои ҳамин суми кам оборот карда, кам алҳамдулилла то ҳамин рӯзо расидем. Сабр кардам дар ҳамон вақт, дар ҳамон ҷо милисоам дур омада будем. ҳамон ҷое ки дар седим ҷо уҷам дур омада, дигар ҷо рафтем. ҳамуҷам сабр кардам, ман метавонистам ки ҳамҷо завад сакунаму барам боз стройка, лекин ман завадса накардам, барои ки якум пеш акам як мотивация дора, як бародаре ки дар стройка кор мекард, и пеша дудага ба ипи ҳамон одам кор кардагӣ. Вай мара намешиноста, просто паспорта дод, гуфт ки просто мара подводид накард. Агар ман ахир мегаштам, ҳам акама, ҳам ӯ бародара, ҳам акаи ҳабибуллошона, мисол ман чӣ мекардам да, подводид буд, барои ки илм гирифтагим, акам сум гирифтагим, дигар бародар ипе гирифтагим, ҳама чӣ дорам, просто ман завадса накардам. Ба хотири ҳамон. Салому алейкум бародарони азиз. Аввала хуш омадед ҳаматон. Хай вақт камай, кӯтоҳ карда мегӯем, ҳар чӣ ки мехостем бародаро гуфтан. Як чӣ гуфтанӣ мехоҳам ки ҳамкорӣ кардана ёд гирем бародаро ва ҳамдигара паддержка кардана. Мисол агарчи ман ҳамҷа шита гап застам, ӯ ақибда акам шитагиай сабаби шиштани ма дар ҳамҷа паддержка якама ки ма мисол ирӯз дар иҷа шита суҳбат кардесем. ҳамин хай гуфтанем ҳамкорӣ кунем, паддержка кунем, ҳамдигарда мешавад. ҳаматон результати бародаро ҳастем, ман намедонам результати худмон мо нишон додагӣ нестем, лекин морам результати хуб дорем, бикунед мешавад беҳтари мо потоки дуюм курсошона гузаштем ба дараҷаи олӣ, ҳар чи ахтон зависид мекунад бародари азиз. дар ҳамин потоки мо ки мо хондадем 80-90 нафар дем, аз ҳамин шояд як кас никас ҳамҷада бошад, аксарияташ нестанд, ба хотире ки хичон нахостан, хичон меҳнат накардан, кӯшиш накардан. ҳар кадомеш ки кӯшиш кард, меҳнат кард, ҳозир барои худаш оиш цех дора, оиш дар дигар соҳаи ҳар соҳада кор кардестанд, результат доранд. фози қадим мо дар як гурӯҳ хондагием. ҳар чиз ахтон зависид мекунад бародаро, чанде ки кӯшиш кардем, ҳосилша результатша мебинем бародари азиз. Саломат бошед. Зинда бош. Ассалому алейкум ҳамтон бародари азиз. Ман аз потоки чорум и панҷум хондагимам. Потоки чорум бесплатный и потоку панҷум платира хондагимам. На станисора. Ҳоло 4 моҳ мешавад ки кор мекунем дар Валберс. қатъякаи шодон кор мекунем бачаҳо ки хостаям ки илм гирен, барое ки ман чорум потока хондам бепулра, камтар хатогоҳ шуд, минус рафтам, вот потоки панҷумра хондам, серавно хато кардам, бо неделю назад қатъякаи шодон як хато кардам, манда як ҳафта заказ нашид.
туриш кардем ба ҳозир заказои шидеста сабабаш хато кардем ташаккури зиёд дорам ба акаи ҳабибулло ҳамин командаро сохтам акаи шодон ташаккури зиёд 3-4 моҳ пеш ман дар куҷо будам ҳозир дар куҷо 3 моҳ пеш дар грузчикӣ кор мекардам имрӯз мана результатҳо кор карда истодем ман вақте ки 8 октябр дар ин тренинг омада будам как зритель просто шишта будам и фикрам ба набуд ки баъд аз 3 моҳ мебурам инҷа қати бародаро гап мезанам. Салом алейкум бародаро. Ман аз курси наставници панҷум поток вақте ки дарс хондем наставници гирифтем бо бародар Шодон омадем кор кардем. Шодон как би теорияи омӯзон бародар ҳаста ки Шамс как би практик кунам вақте дар 4-ум дарс ё ки 5-ум дарс будем ин бародар тӯл мефрохтааст ин бародар мо гуфт ки мақсад чӣ хел кардан дар кор ҳамин хел шароитҳо ҳаста мо рафтем ин бародар ҳама чиз нишон дод аз куҷо харидан дар кор чӣ бе ягон хел бахилӣ бе ягон хел чӣ ман мехоҳам ки ҳаминҷа бародарое ки ҳастанд дар потоки 6-ум иштирок мекунен ба якдигар бахилӣ накунен чие ки медонен шоду равшан бигӯен ҳамин бародар илҳом ҳаста ки 10 то ё ки 8 то как би рӯзи 14 вохӯрӣ буд правильно ман гуфтам ки бародар як совет дед ки мақсад дар як рӯз 10 та продаж дорам вақте ки ин бародар гуфт ки масалан як чи гап мегӯям ки рӯи ҳамин кор кун как би ҳамин продажат мӯл мешавад вақте ки ин бародар гуфт уже продажи мо то 20 мерад худо шукр ки ин чиз бе реклама бе ҳеҷ чӣ ман реклама вообще намекунам и минус ман автобусом нестам пока что ки ҳар як товарам прибылш ҳастай дарси наставници гуфти ки 24 соат қити Шодон как би на связи беҳтарин одаме ки хоксорае ки соату 1 ҳастай 2 ҳастай охи садқа шоншам ё занг мезананд 2 соат гап мезананд қати Шодон чӣ мегӯям намедонам мо гап мезанем Шодон соату 1 ҳастай 2 шаб ҳастай як бародар то савол дод ки мақсад чӣ хел ҳамин одамое ки всегда ҷавоб метиҳад ё ки наметиҳад мо курси наставници плюсаш ҳамин ки Шодон ҳама вақт шумо ки на связ ягон хел инҷа фреб нестай ё ин ки ягон хел ставка бозӣ ин ки ракетка ҳастай ки ҳозир тоҷико ҳозир ҳамин хел вақтсоз озираш дар Шодон зар надорад қати шумо як моҳ мешавад рӯзи как би вай мо 20 продажи ман сар шуд то ҳамин вақте как би таги 200 000 рублей продажа кардагем хай ман мефаҳмам ки худо шукр алҳамдулилла ҳамин хел нағзай як тоҷикои мо ҳастай ки ҳозир ҳамин хел якта чиза пурсим сразу мегӯяд ки ин бизнеса чӣ хела масалан ман мехунам мегӯяд ба он мегӯяд ки не намешавад ман ҳозир ба қариби сахт мекунам ин бизнеса накун мегӯяд но баъд як сол мебинӣ ки ва одам бо ҳамин кора кардааста но одам пеш намерад барои ҳамин якдигара как би кашола кунед то што муҳоҷир как би кори чиркӣ мо буроем пештар беҳтарин назор раҳмат ба акаи ҳабибулло ки акаи ҳабибулло набошад мо ҳозир Шодон намешинохтем основатели ҳамин кор ҳамин одам ҳастай Шодон ҳастай ки Шодон дами гап ака агар шумо ҳамин чизҳои агар ташкил намекунед сабаб намекунед ризқу насиби ҳар як кас бебарг чӣ мегӯям бехоҳӣ шаълу барг аз дарахт намеғалтад ин мо ҳама сабаб мешавад ман намешидам ҷои ма дагам ҳабибулло не ягон дига буд насрулло ягон кас дига мешид кори шумо рафтан мегирифт ҳазор раҳмат барои ҳаматон салому алайкум бародаро ҳама гуфтагиро бачаҳо ҳама гуфтанд ман хостам як ду калима бугум коротка соли гузашта мо ҳам ранги шумо инам ин ҳамиз албат ина ҳамиз албат декабр соли гузашта 2022 моҳи декабр ранги шумо инам хел шишта зритель чӣ хеле ки хестем якдигаро шинос кардем ҳам хеста мо ҳам дастон ларзда футбол ларзда хона шинос карда будем соли гузашта буд ин моҳи декабр иншоалло главни ҳамин кора шумо нияти поки шумо главни нияти поки шумо ҳамин ният ки пок боша дальше ҳамаш меша мақсад ҳозир чӣ хеле ки гуфтам окружениятон алиш кардем рост мегӯянд ҳамин бачаҳо гуфтагиёшон кардем то што ҳамеҳо кардан результат гирифтанд шумо ҳам мегиред ҳамира гуфтагиё ки ман худам ҳаминҷа хестам рафтам модар да занг зад гуфтам ҳам то ма бизнеса сар мекунам модар мана хеле гутоқуд гуфт ҳамун ҷое рафтагид аблава набошад тара бигира бара хизмат гуфтам
мақсад хай ваё намефаҳманд чӣ хеле ҳаст, ҳам хеле қабул мекунем, ҳам хеле дӯстшон медорем, но то что мо уже чӣ хел бигӯм, мо ҷавоно уже точка зрения мо дигай, мо ҳамо ҳамқадами замонаи мо камтар. Замона иваз мешавад, мутаассифона падаро модарои мо камтар дар ӯ замона мемонанда союзда. вай по-любому ака гапи ваё чӣ хел гум тарса меган, ҳам хел гуфта ки наре ботурам ҳам аблава қапа барам. мақсад чӣ гуфтанем, сар кинем, то что мо кардем, мо инсонҳо кардем, результат гирифтем, иншоаллоҳ шумо ҳам мегирем. барое ки ҳар як коре ки одам кард, бо одам давом мекунем ҳам кора. даши бисёр чиз гуфта нест, бисёр чиз гуфта нестам. ва ҳар яктатон муваффақият. акаи Закариё алиҷа ден шумо акам ай дига категорияи продукция вайшон таварабаротшон 4 миллион ай буроен ака баландида бубурем ба ҳазор биёвал як салом кардем поёндаву як таига ассалому алейкум хуби ака марамат иҷа биндисти акаи Закариё шумо шогирди мо нестем правильно? Салому алейкум рахматуллоҳ бародаро. Нома Закариё, ма патоки дием. Шогирди мо? Тамом. Баъзур биама бинан ака ба алан гап занак. Мо категорияи продуктаем. Як чанд бародар баландтар ака ҷон. Группа кор мекунем продукта. Продуктарам бисёр хубай. ин результати мақсад 3 моҳаи май ин ҳамин 3 моҳда 4 миллион рублей. ассортимент бисёр ай. мақсад продукта хеле ки ҳозир девалверсавқа ранги тул, ранги обув, ранги одежда муқарруш кардагӣ нест. як та ду тарафа қапӣ намешавад. мақсад ассортимента 100 кардан дар кор ай. ака метавонед топ 5 продуктое ки мефурӯшӣ ҳама зур маҳқулатаку худам ва дӯст медорӣ ку амора гапзан ҳамада мақсад борое ки аввал дидан дар кор ҳамада бори ба сифат хуб манго сушонияй продаж бисёр хубай манго сушонида баъд диюм пастилай пастиларам бисёр хубай чия пастила пастила як намуд ранги шоколотай ами мевагӣ тайёр мешаванд унам бисёр продажаш хубай беҳад хуб меравад 500 грамма 1 килога дора мо ами ду чиз бисёр хуб кор мекунем ба финик соз кор мекунем финик фаҳмидем тақрибан чӣ чизо ҳастай просто мардими бахшиша шумо тамом шудагӣ нест мисра едуна брава мардими мо ранги мардими Европа шишта дар болои як коғази дафтар гирифта интернет дуромада глубокий анализ кардан завқ надоранд дидай ки тул нормальняй задестай тул барои тоҷикон нормальне не ки дарами будро вайл бирис мпстат программада будро патинка бизан баклашка бизан соат бизан люб чихол бизан стекло чизи мезани ҳамин наушни любой чиз мебини категория миллион дар рӯзаш савдо кардесиян барои чи айво мешава аймуна мешава барои ки мо дар ҳамин категорияи чул дорем ба қувват бачаҳое ки мисол маслиҳат метиҳанд и амро мепирса ҳама мега мега кор кардан мегира дига категорияда просто канта меҳнат дар корай ҳамин як вақто бахшиш тоҷикистонда Россия меомадагио тоҷикистонда яке хонашна ремонт кардан як овоза шид вақто мо майда будем евроремонт мегуфтанд ҳама евроремонткунӣ сар кард лоиқати кирпич мерехтем ҳама духона асох я сол пас баронам гашт айсор гарондам бо чиз қати цементблок қати ура ҳозир бо гипса блок қати мардум ҳамин мебинад ки як аша кора кардестай ҳама амус медава агар не дига корам шидестай ку даввали берез одамо як чизоиро фурӯхтестанд любой чинем ҳамин нохуни поиш мисол то муи сатона чизе ки дорем даввали берез ҳастай ҳамаи ҳамин направленияда бизнесмени муваффақи миллион кор мекардагӣ ҳастай ин ҳамин шумо гуфта тул мехарин як тул як чизи нозики кам мехардага и то мардум пул кор кардесиян буфурӯшен яма чалкаи барои либосшӯӣ танта меша ки дадури ба кухнида кавлез қошиқи корчаву нами
наски хай наски ҳам бисёри бадай наски яган добраш фикр накунам мешава ака як чиз дигар ки барои чи бисёриҳо тӯл мегузоранд мисоли ҳам акам 100 000 дорад мисол и акам производствои худша дорад и метавонад ки суми кам кати аихара барои поддержка аст бори анами ай хитои заказ намекунӣ у 50 100 як фур заказ намекунӣ ини марда камегӯ медуза мебара метия ту мефурӯшӣ пулша мегирӣ поддержка ки астай осон ки астай мо ленивием ҳамин чира қапидем ҳамин қади рафтаистем агар не любой чӣ карда мешава ҳозир агар ҳамин акам гӯяд ки ман заводи худ надорум метавонем спокойно ҳама харе ҳама бо ҳам пара меравад ҳама сухофрукти мечаспа бо ояндаи продукта беҳад хубе барое ки аксарат продавцҳо ҳама тоҷиканд чизе бахват нестад ва пастафшикорам ҳама тоҷиканд қачун муомилаи хуб карда мешавад қарз гирифта мешавад дастгирӣ аст дар продуктарам дар продуктарам дастгирӣ аст сухофрукти ҳамин борое ки мо мезанем 1000 та якта дита мешавад хрока бевазврата ҳуйкат хурдиш ҳамонам главный качество боша вазврат дар ҳолате мешавад ки дар валберс дар складо мекананаш ё ки упаковкаш не то ки мерава аҷо вазвратш мекунанд мо ҳуҷҷат надорем ягон намуд сертификат не ки сертификат метан ама пастафшико лаба ягон бор кардагӣ нестад бачаҳое ки 2 сол шикор кардагианд ҳозир кардагӣ нестад не ки пастафшико тайёранд ки сертификат битан ҳамаи боре ки мегирӣ 3 моҳ 4 моҳ кор мекунӣ масалан қарзам пешниҳод мекунанд чун сертификатам пешниҳод мекунанд одамҷоз точка дорем дар фудсити складо ҳаста ҳамуҷада кадаме ки агар кор карданӣ шид ягонча дасти мо биям мо хизмат деем машаллоҳ ина бо як масъалаи дигар ман масалан тӯл мехарам барои хонама кашолиш мекунам бо соли дигар мумкин бихарам ки мегум занака бикам бушай са кашолиш ин мардак мефурӯша ягон намедонам мавиз ғулинг чхеле ки гуфтам финики ман як бор мехарам маҳқулу мешава правильно ох ман дар як сол як бор намехарам ураку пас тайна заказш мекунем чем бозор мерай мегардӣ мехони отзывоша молодец нависондагиан очин хорошиян вкусни сочни нависондагиан отзывш ҳастай мебини 10 қариб 1000 та отзыв дора 100 та отзыв дора мехариша пага мерай поёни хонат пвз мегириша меёриша всё намери бозор намегарди аз соат да бозор бо аста ҳилагаро фребуд мекунанд ай боло хушош талчнага та безепша метанта ай мардако нормально инҷа конкуренсия ту бихоҳи нахоҳи ту качествени рӯй мекунӣ барои 5 та звёздочка бигирӣ барои ки вай бихӯра о кайф куна будура вай бимонад отзыв баланд мемона чула мега кашол мекунад на ҳамаш отзыв мемона хӯрокара мехӯра мефураша мегира отзыв мемона и зиёдтар отзыв ва фикр мемона бисёр отзыв мемона бисёр мемона чемай тӯл хӯрока отзывш бисёри бадай продукта ду чиза талаб мекунад тез мехарам сифати хуб баъд дием упаковкаи хуб ҳамин упаковкара беҳад аҳамият метан баъди сифаташ хурдания яка чизи мехурдания баъд ҳамин чизе ки гирифт клиент мешавада ама подписатсия кун мекуна ҳамуҷада заказ бисёр мешава баъзеш мешава ки ҳамин пастила масалан 1 килога мондагӣ як заказ ё ки шоколад 1 килога 10 та 20 та заказ мекунад ё ай манго сушони 1 килога мондагӣ ҳамун маълум мешавада ай этикеткае ки мебурорӣ як кас то 30-40 тара заказ мекунад як инсон ин як хиратманда мефурӯша чӣ мефурӯши ту сухофрукти курага мефурӯша тамом шудаги астаткаш представед кунед астаткаш тамом шудагиай клиентҳо пурсидасан кай мешава ай дига ҷона мехарам да уже намехарам просто бародарон нигоҳ кунед ҳама тӯла гирифтагиай правильно ман намехоҳам ки тоҷико просто як направление гирифта истам алам дора ба худо бина кунед ака фудсити ҳама тоҷикои худмонай бозори фудсити ҳама дасти тоҷикои худмонай производство доранд чихегумтон ҳама пасташкои худмонанд уҷа возможност беҳад хубай кадоме ки фудсити рафтагӣ боша мара мефаҳмам чем тюл чем ё чихеле ки ака гуфтани продукт питания вақте ки як бор мехӯраку дуюмбора заказ мекунад и парда электроника дигар чизо то вақте ки на шикана на дара ягон шо одам заказ намекунад ҳамдестен и продукт питания хубиши намеяй барам не только мақсад продукти дигар намуди направлениям бинем только тӯла қабила наистен илтимос ҳамдестен ҳозир тӯл хубиш мақсад ҳаме ки тоҷико бисёр кор мекунанд хеле бақувватҳо ҳастанд бародаро ки масалан дастгирӣ мекунанд одамое ки нав сар мекунанд тӯлам хубай
ҳозир продуктада ин мақсади бародари мо даврон ирам як 3 солчи таҷриба дорад дар продукта савдошам хубе таҷрибашам дастгирӣ мекунад бачаҳое ки нав сар мекунанд беҳтарин кадомое ки дастгирӣ мекунанд телеграм канале ки ҳама шумо ҷамъ шидин нависондагиай вохӯрӣ 2001 ҳамун дада ман номери бачаҳоро визиткаҳои бачаҳоро мепартон и как поставщик мешавада дар оянда шумо қаҷо кор мекунед ин мардак агар касе намешиноса ҳамаи шумо нависондем ки вохӯрӣ чӣ хебрем чанд сумак куҷо шумо дар карта партов чек пул партен ҳамин мардак ҳамин менеҷер сахт меҳнат кард бахшиш ҳамаи категорияда ҳаста товарое ки хубанд толка мақсад продукта тулдане бачаҳо шиносо ҳастанд дар южни ворота технология чӣ мекунанд рӯзишта 1000 та 1000 штук савдо мекунанд технология ёки инам ака гуфтаку чӣ мезананд игрушка мезананд фақат аввал хуб анализ кардан дар кора анализ кардан дар кор бора дидан дар кор конкурентора баъд сар кардан дар кора ака инҷа проблема да бародаро ҳастанд парашок мезананд дар южни ворота бисёр хуб савдо мекунанд ака инҷа проблема да товар не проблема да одамо мисол мо агар дошта бошем 10 то 20 кати ҳар як категория якто одаме ки заводи худша дора тоҷимо дар немета ҳама точка мераванд мо метарсем худмон ён кори худ сар кардан ва ба ин хотир ҳам одаме ки кардагиай тоҷики худмона бовар дорем айқафа ҳамо тесар мерем агар ки озир намеяг мисли якам 10 то дигар боша ҳар як категория ва ҳеҷ катё намезанад дигар дастгирӣ дар кор барои навсар мекардагиҳо дастгирӣ дар кор чӯлда дастгирӣ ҳастай барои ҳамон часпиданаш мисол бисёр одамо метарсанд ки як боре ки намедонӣ оё савдо мешава намешава ай хитое бизанӣ 500 мана биёрӣ мисол ҳеҷ кай коро намекунад барои ҳам хотир боша ягон бачаҳоемо ки производство доштагӣ боша буга ягон дигар маҳсулотро бародаро ман ёрдам мекунам буга ина любой кас мерава мекушоя карточкаша мегира оғозиш мекунад микрофон ха дигар абза камера мо дар заводи пластмас кор мекунем як зане ки уся духтарак омадак пластмас волосатилизатор барои парикмахро адмар аз меони фурӯш метӣ як мода 4 миллион заказ мекунад ман присидамеш ки чо мекунӣ қадара мега валберста мефурӯшонш мехоҳа бо дим сем қолаба заказ кунам мисол як мода 8 миллион кунам вай барои парикмахиро аё даже даже инаи урсуамаш сад дора ки хонашда мешуваш мемонавая сага мешува муқаппак волосатилизатор мегира фурӯш мекунад тамом айлбоиш ҳеҷ не дар 100 сол ягон чиро возврат намекунад ягон касида не имеет смысла возврат кардани ягон чизда фарқ надорад чӣ товар як бародаре ки шикоят дорем ки масалан ман 2 миллион аваро дорам масалан бор надорам масалан як та дигар мегӯянд ки масалан 6 моҳи савдо надорам ами кадом бойра ман бигирам яқин дорам ки ҳамон бора дар байни як сол чӣ қадар ин бародар хезоне 3-4 миллион да агар мо шароити пул дар мо боша ҳамон кор мешавад ами чӯла ба хотири бародаро ихтиёр мекунанд ки финанс надоранд пул надоранд ами бародар масалан ман дар наушника кор кардам болои наушник як моҳ кор кардам як бора 20 дона дахист 20 дона наушник тараш рӯзишда 6000 фоида мебинӣ як мода 200,000 мехезад фоидат хуб мешавад вақти 100 дона да бихезад ку 1.5 миллион мехезад фоидаи чисти прибили то хуб ин категория хуба аммо пули хубам дар кора 1 миллион дар кора ки кор кино коза ани бародар шанс мора гуфт ки ёрдамтон метем ҳози таги 500,000 да мара безнарӣ чӣ бор додаид ман якҷом ё 500,000 ки бор бизанам 500,000 додаид 10 рӯза ман кор кесам 10 рӯза ман аваротам 200,000 бахесагия фақат ай тул аммо наушни хати пули кам ки дорам дар як моҳ 100 чанд ҳазор сабабиш дар ҳамин чиза аммо бародаром ина пайдо шидем бародар ки масалан дар ҳолати хирока ёрдам медодаи масалан чизоқатӣ агар патоки шашам хоҳиш мекунам патоки панҷам ҳамин бародар қати ҳамкорӣ кунем иншоалло худо хоҳад пешравӣ мекунем Thank you.